Ба номи Худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Аммо баъд, салому дуруд, ҳамватанони азиз. Бо шумо ҳастам Абдухалил Восиев дар барномаи Дурахши ҳақ. Инак имрӯз хостем дар бораи сафари Раҳмонов каме суҳбат бикунем, ки дар бораи пиряхҳо суҳбат кард дар сафари охиринаш дар Фаронса. Нигоҳ бикунем, ки мардуми мо Тоҷикистон ба оби нӯшиданӣ эътимод доранд, ниёз доранд. Мутаассифона мо об надорем, ки бихӯрем, ё ки бигем, ки мега пиряхҳо об мешаванд. Об бишаванд хуб нест, ки свет мешавад, об мешавад барои мардум. Тоҷикистон, бигем, ки ҳамсоя кишвари мо, бигем, Ӯзбекистон мо баҳра мебарад. Бигем, пиряхҳо ки об шудан мераванд, бигем, ки ӯзбакҳо ҳам, бигем, ай оби мо истифода мекунанд, бигем, ки савоб мегирем. Ин омада дар бораи як чизое суҳбат дорад, ки ҳуқуқи инсон як тараф мондагӣ, ё ки, бигем, шаҳрсозиву давлатдорӣ як тараф гузоштагӣ, омада дар бораи пиряхҳо дора суҳбат мекунад. Ин як, бигем, ки ноуҳдабароии раисҷумҳурай ба назари ман. Ман мехоҳам, ки инҷа як чанд наворе бигузорам, иншоалло, ки дар ин масъала хоҳем суҳбат кард. То ин даҳсолаи амал ба даҳсолаи натиҷаҳои назаррас, даҳсолаи умед ва даҳсолаи ҳифз табдил ёбад. Пешниҳод менамоям, ки барои ҳифзи экосистемаҳои соҳилӣ ва баҳрӣ ва минтақаҳои ташаккули манбаъҳои оби тоза теъдоди фондҳои глобалӣ афзун карда шаванд. Бозам, бигем, ки як тарзи, бигем, талбидан, ки моро кӯмак бикунем, ки, бигем, пиряхҳомо об мешавад, Тоҷикистон тай об мемонад, намедонам чиҳоро меомада бошад. Ин дар, бигем, ки айсари байналмилал мебурояд як гапҳое, ки, бигем, ки манфиаташ барои миллат нест. Шумо натавонисте, бигем, шаҳрдориро дуруст бикунед, шумо натавонисте, ягон корро дуруст карда натавонисте. Ай кадом минусҳои шумо мо суҳбат бикунем? Эмомалӣ Раҳмонов мегӯяд, ки танқид накунед. Чихел ман як мухолифи режими имрӯза, ман чихел я таъриф бикунам? Ино натонистанд, воқеан ҳам натонистанд. Мардум, нигоҳ бикунед, ки мо ҳамин чизҳоро мебурорем, барои шумо нишон метиҳем, шуморо, бигем, ки шумо да мегӯем, ки мисол ҳамин ҳукумат ӯҳдабарон нест, ин ҳамин корро наметавонад. Бояд ки мардум, бигем, ки моро дастгирӣ бикунад. Бародарои азиз, бародарои азиз, мо пешниҳод дорем, ки шумо зиндагитон хуб мешавад, Тоҷикистон, бигем, тағйир меёбад, бигем, ки шумо зиндагитон хуб мешавад, дар муҳоҷират, бигем, лату кӯб намеше, бигем, ки дар Тоҷикистон ҷои кор пайдо мешавад, бигем, ки тозагиву озодагиву ҳамаи чизҳоро мо, бигем, барои шумо пешниҳод дорем. Ман ҳайрон мемонам, бародарои азиз, ки мардум имрӯз барои чӣ дорад бари мухолифин нестай. Зиёд инсонҳо мегӯянд, ки мардум инҷа гунаҳгор нест. Бародарои азиз, тамошо бикунед, ки чанд солҳои охир мешавад, ки бовар ки ягон нафар якум номи Раҳмонова нодуруст гирифта наметонист. Як нафара шунида будем дар Тоҷикистон, ки як такси будаст ё ки як ронанда. Дар мошин рафта сода будааст, баъд як хар аз пешаш гузаштааст, қарор кардааст, гуфтааст хар бигзара эра, баъд бираем. Гуфта марҳамат ки ҷаноби олӣ. Ҳамун инсона бурдагӣ зиндон кардагианд. Ҷаноб гуфта як уважаемый хар барои мардуми тоҷика воқеан ҳам як чизи ҳайвони уважаемый барои зиёд инсонҳо бигем ки ӯ ҷанобай, барое ки намедонам корша мекунад, алафша меёра, намедонам обша мекаша. Ай Раҳмонов да ҳамун хар барои унора бигем ки хубтарай. Бовар бикунед ин чиза. Ба ҳамин хотир ягон нафаре набуд ки ай 2012 ис тараф мегирем, набуданд нафарҳое ки мебиромаданд Раҳмонов хоин, Раҳмонов диктатор, Раҳмонов золим. Биромаданд бародаро гуфтанд ки Раҳмонов хоине, Раҳмонов шайтони воқеӣ дар Тоҷикистон ай, шумо шайтон накобед. То имрӯза худо раҳмат кунад Умаралӣ Қувватова, ин бародарое ки бигем ки наҳзатиҳо ки пашист рафтан зиндон шиданд, бигем ҳамун инсонҳоро ҳам дар дарун бигем ба ҳамун чени метонистагишон ҳам бигем ки мубориза карданд. Мутаассифона мардуми мо намедонам ҳамин чиза шумо бахтон қабул кардагиен, ҳамин режими Раҳмонова бигем шумо мехоҳед ки дар ҳамин режим зиндагӣ бикунед. Ман хоҳиш мекунам бародарои азиз, касоне ки моро тамошо мекунанд, касоне ки розӣ ҳастед, бинависед фикри назарҳотонро, мо инҷа бигем дар рӯи экран мегузорем ки бигзор бигем ки мардум бибина, бедашном бетаҳқир навишта бикунед. Мо инҷа иншалло ки мегузорем, бигем ки мардумам мебинад ки шумо чӣ назариёт доред. Нигоҳ бикунед ки бародарои азиз, дар даруни шаҳр, дар даруни шаҳр чӣ гапай? Як сурата мегузорам. Инҷа Бангладеш нест бародарои азиз, инҷа Душанбе ай, инҷа Душанбе, инҷа Бангладеш нест. Нигоҳ бикунед ки Рустами Эмомалӣ бигем ки раиси шаҳр ҳаст. Ин дур нест. Ина домое ки Заид Саид кардагӣ аст, Душанбе Плаза, бигем ки ӯ ҳам дур нест ки дар сурат наздик метова. Мусра нигоҳ бикунед. Дигари суратча мегузорем ки мисол ин барои чӣ як партовгоҳи дуруст нест? Барои чӣ бигем ки ино як контейнер надоранд ки бигем ҳар мусор отдельно бигем гузошта шавад? Дар давлатҳои пешрафта бигем ки пластика дар пластик медозанд, намедонам клеёнка дар клеёнка, бигем ки чизои хӯроквориро дар як чизи дигар, бигем памперс як чизи дигаша дар як чизи дигаш. Барои чӣ мо надорем ин чизора? Ино мебироянд бигем ки ай пешравиву намедонам ай ободсозиву намедонам ай ҳар чӣ мебироянд суҳбат мекунанд. Нигоҳ бикунед ки бародарои азиз, инҷа Душанбе аст, ягон ҷои дигар нест. Бозам шумо доре намедонам мардум зиёд бигем ки эътимод ба ҳамин ҳукумат дораву ба ҳамин коргарои ҳукумат ки ино ягон кор мекунанд. Бародарои азиз, ҳазорон мушкилиҳо аст ки агар мо имрӯз бироем суҳбат бикунем, соатҳо мегзара, моҳҳо, солҳо мегзара. Бовар бикунед, вақт танҳо мегзараву халос. Бояд мардуми мо чӣ кор бикунад бародарои азиз? Бояд мо чӣ кор бикунем бародарои азиз? Нигоҳ бикунед ки мухолифин чанд соли охир доранд мубориза мебаранд, ҳамаи гапҳоро гуфтанд, нишонам доданд, диде, навиштанд, кадмет мехонде, хонде. Нигоҳ бикунед ки нигоҳ бикунед ки чӣ хел бигем ин ҳукумат уҳдабарои кор нест. Мо шуморо гуфта судем ки мардум биёед сари як масъала биёем, биёед сарҷамъ бишем, биёед як коре бикунем ки ин режима айбайн бибарем, як зиндагӣ ҳамакаса дошта бошем, ҳам зиндагӣ барои ҳама бошад, барои як нафар не. Бовар бикунед, нафарҳое ки дар хориҷ ҳастанд ё ки дар Аврупо, Амрико, намедонам дигар ҷо муборизое ки ҳастанд, бигем ки мубориза мебаранд ба зидди режими Раҳмонов, бовар бикунед, ино зиндагиҳошон хуб аст, бародарони азиз. Манам, дигар инсонҳорам, мора дилмон барои чӣ месӯзад? Барои он нафарое ки дар зиндонанд. Дили мо барои он месӯзад, ки қонун нест дар Тоҷикистон. Қонун қонуни ҷангал аст. Раҳмонов айхобуш мехеза, бигем ки як дастур метиҳа, мо қонун ай. Ба ҳамин хотир бояд хелакӣ набошад. Бояд дар Тоҷикистон пешвои миллат набошад. Бояд раисҷумҳур, бигем ки, дахлнопазир набошад. Бояд ҳама дар назди қонун баробар бошад. Ана хелаки давлат, ана хелаки ҳукумат мо мехоҳем. Вақте ки бачаи як раис, бачаи як прокурор, бачаи як генерал ба як мошин як чанд нафара мезана, бигем, зиндон намешава, 120 сомонӣ ҷарима мешава, халос. Аю тараф чор панҷ нафар, бигем, ай дунё гузаштиянд. Оно падар доштанд, оно модар доштанд, оно, бигем, зану фарзанд доштанд. Ки дигар онора кӯмак мекунад? Барое ки ино дахлнопазир кардан худшона, барое ки ино, бигем, қонун барои инора ҳеҷ чиз нест. Ба ҳамин хотир бояд мо як ҳукумате бисозем, ки касе ҷиноят мекунад, фарқ надорад, бачаи, бигем, раисҷумҳурай, бачаи раиси ноҳияй, бачаи участковояй, бачаи намедонам касе ки набошад, бояд дар назди суд бояд алоҳида бошад. Суда бояд Раҳмонов дастур натиҳад, ки бигем ки ту фалон инсона зиндонӣ ки, фалон инсона накард, ё ки судьяра, бигем, кадом шаҳру ноҳияҳоро судьяра Раҳмонов интихоб бикунад. Ин хеле гап нест. Бояд се шохаи давлатдорӣ бошад, ки якташ суд, якташ қонунбирор, якташ иҷроия. Бояд ино иниш айваиш зависимый набошад. Ҳар кас бояд кори худша бикунад. Инҷа як Раҳмонов ҳам духтарай, ҳам муллоай, ҳам табибай, ҳам ҳофизай, ҳам раққосай, ҳам деҳқонай, ҳамаи чи Раҳмоновай, варзишгар Раҳмонов, любой чиз Раҳмонов. Бояд раисҷумҳур бошад, халос, ягон чизи дигар набошад. Ҷош меояд, меравад, намедонам, колхозчӣ мешавад, ҷош меояд, меравад, ҳофиз мешавад. Раисҷумҳур бояд кори ҳамун раисҷумҳуриша бикунад, халос, ягон кори дигарро бояд накунад. Ӯ ӯҳдадорам неста, ки корҳоро бикунад. Лекин мутаассифона мардуми мо доранд чӣ кор мекунанд? Олиам ҳамин режима, бигем ки, дастгирӣ доранд. Камбудиёро, бародарои азиз, ҳамаша гуфтанд. Ман дар чанд барномаҳои бародарҳо мебурам, суҳбат мекунам. Шумо фикр накунед, ки ман хаста шудам. Ман сел гузоштагиам, бародарои азиз, бигем ки як нақша кашидагиам. То ҳамун ҷора ки омадам, мубориза мебарам. Дальше бинам, ки мардум нест дар бари ман, бигем ки дастгирӣ нест дигар, бародарои азиз, манам ба мисли ҳамун бародарое, ки, бигем, 10 сол пеш омадагӣ буданд дар Аврупову баъд имрӯз, бигем ки, аз паси зиндагишонанд, манам ба қатори ҳамунҳо. Ке ки мардум хест, беле кедман гирифт ба сари Раҳмонова, манам ман отказ намекунам. Ман Раҳмонова баъд мебинам, ягон мушкилӣ нест. Танҳо ман ҳамун чен мехезам, қатъи ҳамун мардум, бигем ки, сарҷамъ мешам, мерам. Ин кори ман нест, ки ман ягон чиз бигум ранги дигар бародаро. Ман барномама гузоштам дар ҳамин муддат, як муддат гуфтагием, ки бародарои азиз, агар мо 10 000 нафар ҷамъ бишем, занг бизанед, рақамҳои телефон ҳаст дар рӯи экран, бародарои азиз, бигем ки дар тамос биброем, сари як масъала биёем. Барнома кашидагӣ тиёр аст, ягон барнома, идея дар кор нест, танҳо кор кардан дар кор. Бибинем, ки агар ман дар ҳамун селам омадам, дальше мубориза мебарем, мерем. Бинем, ки ҳамун кор намешава, бародарои азиз, ман чӣ хидмат ғам битиҳам? Мисол, чанд бародарое аст, ки барномаи зинда доранд, мебуроянд, суҳбат мекунанд, бигем ки мерем, дига, бигем, суҳбат кардан мегирем дар барномаҳои бародаро. Ман чӣ гуфтаниям? Иншаалло, ки мо то ҳамун рӯзе, ки, бигем, Ҳадаф гузоштагием, то ҳамун ҳадафа меоем, бибинем ки мардум дастгирӣ мекунад, мерем период. Агар бигем ки дастгирӣ набоша, бигем ки дигар баъд худоҳофизӣ мекунему мегем худо нигаҳбонтон. То ҳамон маҳалле ки мардум сарҷамъ шида рафт Тоҷикистон, бигем анончен, бигем ки манам бармегардам. Ғайри ин сурат моро мерем айқафои зиндагимон мешем. Хоб, инҷа нигоҳ бикунед ки Раҳмонов меоя Русия, бигем ки Рустам меоя пеши Путин, бигем окей мегира барои раис ҷумҳур шиданаш, бигем ки яке сари як масъалаҳо меоянд, ино дар бораи муҳоҷират бигем ки суҳбат карданд, бигем сахти зиндагии муҳоҷира бигем хуб мекунанд, ё ки муҳоҷиро бояд дар Русия пенсия бигиранд баъди иқа корҳо, фаъолиятҳошон. Мисол дар ин бораҳо суҳбат кардан, не ки мо мушоҳида мекунем ки имрӯзҳорам бигем ки гуфти ҳаму ҳозир вазири радиову телевизион шудагия ба фирм, вазири пешина барои вазири пешинаи маориф латокубизатсия гуфт ку. Нигаҳ мекунем ки гуфти ҳаму вазир ки латокубизатсия то ҳолам давом дорад. Ина бародарои азиз тамошо бикунем ки бародарои азиз нигоҳ бикунем ки таҳқир айқа зиёд намешавад нисбати як миллат. Иҷа мебурӯянд узбакҳо биромадан сару садо кардан, бигем ки диде дар расонаҳо, дигар қирғизҳо мебурӯянд сару садо мекунанд. Бигем ки вазири корҳои хориҷаи Тоҷикистон чӣ кор мекунӣ ки як бор садо баланд намекунӣ ки сабаб дар чӣ аст ки имрӯз мардуми мо таҳқир мешаванд? Инҷа на танҳо тоҷикҳо ҳастанд, дар инҷа тоҷик, узбак, қирғиз, намедонам, карец, хитоӣ зиёданд. Не ки ҳамин инсонҳо бигем ҳамун одамое ки ҳамунҷа таҳқир мешаванд, аз тарафи давлат чон бигем ки як намоиш мебуроянд, як чӣ мегӯянд. Мутаассифона аз мардуми мо як нафар намебурояд, як садо баланд намекунад ки сабаб дар чие ки мардуми мо инқадр таҳқир мешаванд. Дальше тамошо мекунем. Вот, обезьяны, ёбаные. Быстрее, блядь! Бегом, сука! Вот, смотри, пошел, блядь! Бегом, блядь! Вот. Пошел, блядь! Вот, смотри, сука, ну что? Что, блядь? Гуськом, блядь! Что идешь, сука? Ползи! Блядь! Живо, живо! Быстрее, давай, скорость надо! Да, да. За голову! Бегом, блядь! Бегом! Тамошо бикунед ки бародарои азиз, иқа шумо таҳқир меше, иқа бигем шумо иқа чиза чӣ хел бародарои тоҷик шумо таҳаммул мекунед. Фаҳмиде ки соҳиб надоре, фаҳмиде ки ҳичи надоре. Барои чӣ ҳамин чизҳоро шумо таҳаммул мекунед бародарои азиз? Бовар бикунед, шумо агар дар Тоҷикистон як рӯз бибурӯед, ҳаққи ҳуқуқитон талаб бикунед, шумо ба ин мушкилиёт дучор намешед. Вақте ки мо ай ҳақ ҳуқуқи худмон дифоъ намекунем, ба ин ҳамин рӯзҳо меоем мезанем. Чандин хоҳарҳо, модарҳои моро бигем дар Русия, занакҳое ки, духтарое ки ҳиҷоб доранд, меброяд занаки рус чӣ мега? Мега шумо дар ватани худтон наметонен ҳамин хел бигем ба ҳамин сару форматон гашта меояд дар ватани мо мегардед. Ин формаи ваҳобиёй, намедонам, формаи салафиёй, формаи эрониёй, арабой, намедонам чун чӣ меган. Вақте ки мо дар хонаи худ қадр надорем, дар кӯча мо қадр пайдо намекунем. Бояд қадра дар хонаи худ пайдо кард, ки дар хориҷ тара қадр бикунанд. Бовар бикунӣ, вақте ки мо хомӯшем, вақте ки мо ягон чӣ намегем, ҳама таҳқир мешаванд нисбати мо. Як бор садо баланд намекунем, ки э мардум, э ҳукуматдоро, сабаб дар чи ай? Пули мо барои шумо муҳимай ку? Буҷаи Тоҷикистона кӣ мечархона? Шумо на завод доред, на фабрика доред, ҳамин налога, налога кӣ метиҳад? Ҳамин мардуме ки бигем ки дар муҳоҷиратанд, ая хона 4-5 нафар дар муҳоҷиратай. Бигем ки ҳамино сум кор мекунанд, равон мекунанд, бигем ки буҷаи Тоҷикистон мечарха. Бовар бикунед, ман ҳайрон мемонам, ки бародарои азиз, сабаб дар чие ки шумо то ҳол бигем ки ҳама ҳамин чизҳоро таҳаммул доред. Бародари азиз, вақти таҳаммулкунӣ нест, ҳаққи хитай. Дар дигар давлатҳо шумо тамошо бикунед, ки мардум чӣ хел зиндагӣ доранд. Чӣ ба мо наметавонем як ҳукумате бисозем, ки лоақал пуштибонӣ карда битонем? Мо натониста содем. Ман агар мухолифи режими Раҳмонов ҳам бошам, ин корҳо барои мана бигем як позорай. Бовар бикунед, ки мо натонистем сари як масъала биёем. Намедонам, партнёри стратегӣ мегӯянд, намедонам, дӯсти, намедонам, абад мегӯянд. Русияра имрӯз доранд мардуми мо таҳқир меша, дашном меша, депорт меша, намедонам, қонуншиканӣ мегӯянд. Ман зид нестам, ки нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд кор шай, дар любой ҷо забона намедонӣ, бигем ки ҳуҷҷатҳо дуруст нест, тара мегиранд, ихроҷ мекунанд. Барое ки одама ихроҷ накунанд, бояд ӯ документ дошта бошад, ӯ ҳуҷҷатгузориҳош дуруст бояд бошад. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, биёед сари як масъала биёем. То ба кай шумо ҳамихе дар ғурбат умртон мегзарад? Мо мехоҳем, ки шумо дар пеши зану фарзандтон, дар пеши падару модартон, лоақалам дар Русия ҳам боше, як нафаре ки ба сари шуморо бигем як чиз мекунад, ягон коре бигем ки меёра, мо иншаалло дар ҳукумати оянда метавонем, ки бигем адвокатҳо, диасперҳо, бигем ки ин чизҳоро ташкил бикунем, ки ба мардуми муҳоҷир кӯмак бикунанд. Агар ҳарчанд ки ҷинояткор ҳам бошад, бояд ӯ ҳимоят карда бишавад. Бовар бикунед, имрӯз мо на диаспер дорем, на ягон чиз. Чанд нафарҳое буданд, ки бигем мардумӣ буданд, ба мисли Иззат Амон, ба мисли Каромат Шарипов, ба мисли дигар бародарое ки доранд бигем ки мубориза мебаранд зидди қонуншиканиҳо. Мутаассифона чандша бурдан зиндон карданд, чандша куштанд. Бигем дигар нафаре пайдо намешавад, ки мардумӣ ки дар Русия бигем мардума дастгирӣ бикунад. Шумо дида суде, ки дигар ягон роҳ нест, ҳамаи кислорода Раҳмонов дора маҳкам кард. Ба ҳамин хотир бояд мо чӣ кор бикунем? Тасмим бояд бигира мардум. Бародари азиз, бояд мо воқеан ҳам ҳар чи зудтар бояд мо тасмим бигирем, ки мо бояд чӣ кор бикунем. Имрӯз Раҳмонов мондагӣ ай, мо бигем дунболи чун чӣ корҳо гаштем. Бовар бикунед, а даъват ҳамин аст, ки бародарои азиз, бетараф набошед, дастгирӣ бикунед. Дастгирии шумо чӣ аст? Бипайванде ба мо. Бовар бикунед, ман дигар бигем ки да ман лайк интересно нестай ё ки бинанда интересно нестай. Ман як бигем ки як муддат ба худам гузоштам, чанд барномае мардума пайдо кардам. Агар иншаалло ки дальше мерем, мубориза мебарем, бинем ки мардум ҳамин зулма қабул дорад, дигар бигем ки Худо нигаҳбонтон. Бовар бикунед, ман чанд та рафиқом ҳастанд, бигем ки соҳиби ҳама чӣ ҳастанд. Мо омадем, аз барои Худо гуфтем, бародарои азиз, биёед ягон кор бикунем, лекин мутаассифона ман надида шудам аз барои Худо ягон кора. Чанд ҳадафҳо доштам, ду сеташ бигем ки вообще қатъ шид. Ман бигем ки дига дими унуш намегардам ки барномама гузоштам, пешниҳод кардам, қабул накарданд. Охирун бигем ки умеди ман аст ки мардам мехеза, як дастгирӣ мекуна, як кор мекунем. Иншаалло ки чанд бародарое аст ки бигем молӣ доранд, кӯмак доранд, иншаалло ки дастҳошон дард накуна. Мо бигем ки сари як чиз кор карда шудем, иншаалло ки дар Тоҷикистон мо як коре мекунем ки иншаалло ки мебине ба рӯзои наздик. Мо тӯлониш намегирем. Иншаалло ки ба наздикӣ мо як коре мекунем ки гӯши Раҳмонов меҷунба. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, биёед бипайвандед. Рақамҳои телефон ҳаст, бигем ки биёед занг бизанед, баъд аз барнома бинависен, иншаалло ҳамсӯҳбат мешем, сари як масъала меоем, бигем ки кора бигем ки шурӯъ кардан дар кор. Дига ба гуфтан намешавад. Ба гуфтан 10 сол, 12 сол шид доранд мардум меган, нишон додан, ҳама чизи Раҳмонова нишон додан. Ба Худо шармам меояд ки яке ягон гапе нагӯм ки ӯ гап гапи ман набошад, бигӯянд ки ин гапи як нафари дигар. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, бигӯем ки дастгирӣ бикунед. Биёед дар бари мухолифин бипайванде, биёед сари як масъала биёед. Хоб, дальше видео тамошо мекунем, иншоалло ки суҳбат менем баъд. Спускайтесь. Не надо показывать сюда, спускайтесь. На голову руки, блядь. Бегом! Движение, бегом все! Бегом! На голову, на голову руки! Бегом! Ах ты, блядь, ёбаный! Сюда, подошел, кричи, блядь! Руки за голову, сука! Руки за голову, блядь! Что тоже тупой, блядь? Руки за голову! Руки за голову! Руки за голову, блядь! Живо! Живо, мама! Может, они там заходят где-то и потом... Не знаю, как они, блядь. Кайтесь! Руки, блядь, положи! Быстрее, блядь! Хоб, нигоҳ кунед ки бародарои азиз, ин мардум таҳқир мешаванд, як нафар пайдое намешавад ки бигӯем ки аз ҳаққи ҳуқуқи ин мардум дифоъ бикунад. Чӣ гуфтанем бародарои азиз? Бигӯем ки бетараф набошед, моро дастгирӣ бикунед. Касоне ки мехоҳанд дар барнома бигӯем суҳбат бикунанд, бародарои азиз, хоҳиш мекунем ки дастгирӣ бикунед, биёен дар барнома иштирок бикунед, фикр назарҳотонро бигӯен дар бораи пиряхҳо биёед суҳбат бикунем ки агар пиряхҳо об шаванд ба залали бигем мардуми тоҷика ё ки ба фоидаша, ё ки дар бораи муҳоҷират биёем суҳбат бикунем бародарои азиз, ки то ба кай мардуми мо дар ғурбат бигем ки бесоҳиб мемонанд, то ба кай бигем ки дар Тоҷикистон ҳам боша, агар мегӯянд ки Душанбе гулгулшукуфона, намедонам блогерҳо, намедонам чорта света музика рақати чорта домҳои баланд ошёнае ки дар онҷоҳо агар мо 10 солаҳо кор бикунем, бародарои азиз, мо наметонем аю хонаҳо бигем соҳиб бишем, ки харида битонем. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем бародарои азиз ки бетараф набоше, моро дастгирӣ бикунед. Нигоҳ бикунед ки хоб линк ба филм ки гузоштагие дар зери навор, бародарои азиз, шумо метавонед ки Закрепить кардагиай линкам. Шумо метавонед, ки бигем, ки вориди студио бошем, фикра назарҳотона бигем. Дигар чанд барномаи дига ҳаст, ки, бародарои азиз, дигар бигем, ки ман намегӯм, ки, бародарои азиз, обуна бишен ё ки ҳамун лайктона бигзорен. Маҷбурӣ нест. Касе мехоҳа, марҳамат, касе намехоҳа, ягон гап нест. Дигар ҳамун бигем, шармон меояд, ки бигем, ки, бародарои азиз, моро дастгирӣ бикунем. Моро, мутаассифона, бигем, қариб 260 нафар тамошо дорад, не ки 50 дона лайк. Мисол, ин чизҳоро мебинӣ, мушоҳида мекунӣ, бародарои азиз, баъд дигар бигем, ки худат ба як хулоса меоида. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, шумо мана шумо ӯ пара экран дида шуде. Кае ки шумо и пара меое, мебине, баъд мефаҳме шумо, бародарои азиз, барои чӣ ман ин гапҳоро мегӯм. Ман дилам мондагӣ нест, дили ман мондагӣ нест, ки ман дальше мубориза набарам. Ман мубориза мебарам. Ман бигем, ки фақат танҳо эфири дига наметавонам. Ман мубориза бурда мерам, ягон коре мекунам, ки як нафара кӯмак мекунам дар як кораш, барое ки имрӯз мо ба як чиз ниёз кардем. Бовар бикунед, бовар бикунед, ку мо ҳам чиза пайдо накардем. Бовар бикунеда, ин чизҳо, ин корҳо бояд ногуфта бишаванд. Бояд зангат бизанам: «Бародари азиз, мо ин ҳами корро мекунем». Лекин мутаассифона мо занг мезанем, мо мегӯем, ки ин корҳоро мо барои ту осонӣ меорем, ки ту ҳамн корро бикун. Ҳамун нафар пайдо намешавад. Хоҳиш мекунем, ки дар барнома суҳбат карданат, бародари азиз, ягон чӣ нест. Иҷа намедонам, ба чеҳра бурмадан гап заданат барои чӣ хита нишон метиҳӣ? Ӯ одаме, ки ягон кор мекунад, ай пасти экран, бигем, ба Ватсап занг бизад, мекунем. Иншалло, ки нафарҳорам дар дохилам, бигем, пайдо шида судиянд. Иншалло, ки ҳамоҳангӣ мекунем, кор мекунем. Чӣ кор бикунем, ки бигем, ки Раҳмонов бидонад, ки мухолифин имрӯз дар дохили Тоҷикистон ҳастанд. Имрӯз, бовар бикунеда, шумо, намедонам, лайк мемонед, шумо видеои моро тамошо мекунед, шумо рақамҳои телефони моро дорен. На танҳо ай мана, кадом мухолифе яке набошад, пайдо бикунанд, мебаранд, зиндонтон мекунанд, ки официально, бигем, ки канали мо, барномаи мо ё ки шахсан ман хидма, бигем, ки дар на рознес додагиянд, на делама нишон додагиянд, ягон чӣ. Як нафаре, ки мухолифи режим аст, мехоҳад, ки як дигаргунӣ дар Тоҷикистон бошад, мегиранд, мухлисоша чӣ кор мекунанд? Мебаранд, бигем, зиндонӣ мекунанд. Ба ҳамин хотир, просто так, бародарои азиз, худтона ҳайф накунед. Биё, ягон кор бикунем, баъд зиндон бишай, аламат намекунад, барое ки ту мегӯӣ, ки о, ман як кор кардам, ки бигем, ки зиндонам кардам. Ягон кор нокарда, бовар бикунед, як хеле лайк не, як хеле коммент намекунед. Просто, намедонам, як нафар навори моро ба шуморо равон карда, шумо як бор уна листать карде, бигем, як тамошош карде. Чӣ кор мекунад? Ҳукумат мегира, мебара, зиндонид мена. Просто аламовар неста. Баъд як нафари дигар мебурояд, чоплусҳо ё ки, намедонам, тарафдорои ҳукумат, ай пишти шумо мардум рафтан зиндон. Бародарои азиз, мо намехоҳем, ки шумо ягонта зиндонӣ бише, ягонта кишта бише, ягонта ягон кори ношоиста бикунед. Ин чизҳоро не, бародарои азиз. Чизе ман барои худам дӯст медорам, барои дигарҳорам ҳамон чиза дӯст медорам. И хеле нест, ки ман барои худма дӯст бидорам, барои шуморо не. Худованд хор бикунад ҳамун нафарера, ки, бигем, ки барои худаш мехоҳад. Барои худ ман ягон чӣ намехоҳам. Ман просто биромадам, мехоҳам, ки ям чиза пешниҳод кардам: 500 плюс, свет, ҷои кор, духтар, системаи духтар, бигем, ки бепул бишава барои мардум оператсияҳош. Хайҳо, лекин як справка, як, бигем, укол кардан, як капельница мондан ё ки як чанд рӯз дар бемористон хор рафтан, ё ки ба мисли грижа, ба мисли аппендицит, ба мисли чизҳо бояд ино ҷарроҳиҳои бепул бошанд. Ино ҷарроҳие нестанд ки барои ин намедонам чанд шумо дил оператсия кунед, гирда оператсия кунед, намедонам чашм, ягон чизи дигар ё ки дандон. Ино мере хеле сумтона мекашанд, мегиранд. Духтур маош мегирад. Маоша барои чӣ мегиранд? Бояд онҳоро ҳам хеле маошона хуб кард ки бигем ки оно ин сумҳоро нагиранд ай мардум ё ки гаиёра. Бовар кунед, ҳозир гаиё дигар пул бигем хеле наличи намегиранд. Мегӯянд дар ҳамун бигем Душанбе Сити бигзарун бира. Рақамоша метиҳад, мегзаруни онлайн рафтӣ. Дига имрӯз ба пага ҷугиёрам бигем бахчуна хеле аппарат касби аппарат мегиранд, дига намега ки биё мели чин бите. Ҳамун бигем пул мегӯ, мега да карта ҳамун халаки уже тиёр кардагианд. Дига и дунё тараққӣ пеш рафта шуда. Ино талбандаҳо уже бахчуна касби аппарат карда шудиянд. Лекин мутаассифона мо оли дар асри 21 зиндагӣ дорем, ягон чизи мо электронӣ дар Тоҷикистон нест. То ҳол бигем ки ҳамун ручкаву ҳамун қаламу ҳамун дафтару зиёди чизҳомона бигем ки дастнависанд. Ба компютер навистан, печат дошта боша, сурат мондагӣ боша, як герб дошта боша, ин чизҳо кам мушоҳида мешаванд. Ҳаст, намегӯм ки нест, ҳаст, не ки бояд 100% бишавад. Системаи мактабаш, системаи бигем ки садикаш, системаи свет, бояд ино ҳамаи чизҳо электронӣ бошанд. Лекин мутаассифона имрӯз бигем ки мардум чия интизоре шумо бародарои азиз ман намедонам ба худо. Биёед сари як масъала биёем, биёед як коре бикунем ки ҳар чиз зудтар и режима айбайн бибарем бародарои азиз. Ғайри ин сурат бовар бикунед соатҳо, моҳҳо, рӯзҳо намедонам меброем суҳбат мекунем, натиҷа чия? Ҳичи. То мо вақте ки сарҷаъм намешем, ягон кор ба як нафар, ба 10 нафар, ба 100 нафар намешавад бародарои азиз. Иҷа ай 10 000 нафар зиёд дар корае ки мо чӣ кор бикунем, сари як масъала биёем. Барои 10 000 ҷамъ кардан лоақал 5 000 тайёр боша ки ё 5 000 дига вақти бипайванда. Нафарҳо зиёд ҳастанд ки агар мардум бихезанд, мо омодаем. Нафарҳо зиёди зангҳои телефонӣ ё ки бародаро дастгирӣ мекунанд, мегӯянд ки бигем агар мардум бихеза, мо иншаалло ки дар бари мардумем. Хоб бародарои азиз, инҷа якта як номи дуруст навиштагӣ нестӣ. Хоб инҷа комментҳои хуш мекунем ки хеле комментҳои нодуруст нанависе. Хоҳиш мекунем да. Бародарои азиз, ман комментҳо гуфтум ку фикри назарҳотонро дар бораи пиряхҳо бинависе, дар бораи бигем ки муҳоҷират бинависе ки мардум доранд лата куб мешаванд. Инҷа бародарои азиз нигоҳ бикунед ки чанд маълумоте ба мо аз ноҳияи Қубодиён бигем расид. Нигоҳ бикунед ки чӣ корҳо доранд ино мекунанд. Хоб иҷо шудӣ? Чанд нафарҳое буданд ки навиштагӣ буданд. Мақсад ки Мактаб сохта содиянд, кӯдакҳоро 50 сум, 100 сумӣ, то синфи 4 50 сум, аз синфи 5 то 9 100 сомонӣ, ки бигем ки мактаб месозем. Шумо тамошо бикунед, ки ҳукумати мо бигем ки як иншо сохта наметавонад, ягон кор бигем накарда сода. Мардум доранд раҳша асфалт мекунад, мекпункт, балниса, мактаб, масҷид, ин чизҳоро бигем ки мардум карда сода. Ман ҳайрон мемонам, ки то ҳолам мардуми мо бозам бигем намедонам чанд нафарҳо ҳастанд, ки бозам ҳамо пешвои миллат намедонам Раҳмоновро ҳамин таъриф мекунанд. Бародарои азиз, хоҳиш мекунем, ки як нафар линка биҷиқе, ворид бишен, ки ягон мушкилӣ ҳаст, ки мардум наметавонанд вориди студио бишаванд, ё ки чӣ хел аст, ки барое ки то мо 40 дақиқа суҳбат кардем, бигӯем ки як нафарам пайдо нашид, ки дар стрим бидрояд. Хоҳиш мекунем, ки ягон нафар суҳбатам накунед, бародари азиз, просто ворид бишен, ку бубинем мешава ворид шида ё ки не. Агар ягон мушкилӣ боша, мо бигӯем ки бартараф бикунем, ки мо дорем худмон суҳбат дорем. Мардум мегӯянд, ки мо ҳам мехоҳем суҳбат бикунем, не ки агар ягон мушкилӣ боша, хабар бикунем. Бародарои азиз, хоҳиш мекунем, ки як нафар вориди студио бишен, бибинем, ки мешава вориди студио шуда ё ки не. Хоб, ба фикри ман ки не. Хоб, оҳанхар. Хоб, оҳан мехарем. Хоб, салому алайкум. Хоб, оҳан мехарем, чӣ хеле ки суҳбат намекунам. Хоб, бародарони азиз, значит мешидааст. Марҳамат бикунед, бародарои азиз, касоне ки мехоҳанд суҳбат бикунанд. Мо чанд соате дар барнома мемонем. Бародарои азиз, биёед сари як масъала биёем. Чӣ кор бояд мо бикунем, ки як рӯз пештар бишава ин кор? Бовар бикунед, Рустами Эмомалӣ меояд сари қудрат, дига зора мекунед, нафарҳоро пайдо мехоҳед ки бикунед, ки биёед мубориза бубарен ку, бовар бикунед, дига пайдо намекунед. Ба ҳамин хотир манам бигем, ки бубинем, ки Рустам биёяд. Бародарои азиз, дигар ҳозир сари вақтае, ки мо ягон кор карда метавонем. Дунё ҳам бар ҳамай, Исроилш бар Эрон мезана, намедонам Русияш ба Украин мезана. Бигем ки дунё худаш нооромай. Тоҷикистон барои дигар давлатҳоро, барои абарқудратҳоро интерес нанестай, ки ягон кор бикунанд, мисол мухолифина кӯмак бикунанд, ё ки намедонам режими Раҳмонова чапа бикунанд. Барои бигем дигар давлатҳо мо интерес нанестем. Барои дигар давлатҳо нефт, газ, намедонам тилло, ин чизҳо муҳиманд. Ин сиёсате ки имрӯз дора Раҳмонов, барои бигем мардуми Аврупову Амрикову Русия хеле хубай, бовар бикунед. Ба ҳамин хотир биёед сари як масъала биёем, ягон кор бикунем, бародарои азиз. Агар пагар Рустам омад, дига ягон кор карда намешавад. Барои чӣ? Барои ки ино ин ҷангҳо хотима меёбанд, бародарои азиз. Ин чизҳо Русия дар пишти бигем Тоҷикистон имқа истодагиай, бигем қабул дора Раҳмонов қати режимаш, қати фарзандҳош, бигем барои Путина выгодно, мардума таҳқир мекунад, ҳеҷ чӣ намега, бигем мардума любой кор мекунад, бигем ки як бор садо баланд намекунад, ки мардуми моро ҳамин зулм накунед. Хоб, инҷа чанд нафар аст? Мустафо. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Бародар Алмаз, ҳамқа гуфтаҳо бисёре ҳастанд. Ман мехоҳам ҳамин гуфтанӣ будам, ки дар куҷо мешава ҳамин мардума ҷамъ кунем, дар дохил, дар иҷа чӣ хел кунем, мардума ҷамъ кунем? Бародари азиз, танҳо дар дохил ҷамъ шида мешавад, дар хориҷ не. Бародари азиз, дар хориҷ ҳастем. Хорошо, дар дохил чӣ хел мешавад дар дохил ҷамъ кардан? Ман гуфтаастам, ки ина рақамҳои телефон ҳаст. Бародарои азиз, шумо дар барномаҳо наброед, суҳбат накунед. Ҳамон нафарҳое, ки суҳбат мекунанд, ҳамоно кофианд. Бовар бикунед, бояд мо дигар зирак бошем, бояд мо дигар дода нашем ба ин ҳукумат. Ин ҳукумат агар ай садот намедонам, ай симот намедонам, яка садот ҳамешнавай, ҳамсоятай ҳози ай через як ҳама бизай мегиранд, тарафдори Раҳмонован ҳамаш. Ман ҳамиҷа нафарҳо тамошо мекунанд, ҳамаш тамошобинанд. Бовар бикунед, ино ҳамаш ё коргарои ҳукуматанд, барое ки чӣ гап мегуфта бошанд, чӣ кор мекунанд. Як мухолиф, як мубориз дар байни ҳамин мардум пайдо нашида суда. Мо даъва дорем, бародарои азиз, ина рақамҳои телефон. Шумо наброед, дар барномаҳо суҳбат накунед. Нафарҳое, ки мехоҳед ягон кор бикунем, биёед. Шумо метавонед Тоҷикистон биред, биёед. Шумо бигем, ки ягон мушкилӣ надоред, шумо рафта омадан бигире, ягон мушкилӣ нест. Шумо танҳо қати мо бошед, мо бидонем, ки ҳамин нафарҳо қати мо ҳастанд, тамом. Иншаалло, рӯзу соаташ меояд, ки мо майдонда ворид мешем ё ки эълон мекунем: фалон рӯз, бародарои азиз, мо як хезиши мардумӣ дорем, як инқилоб дорем, бигем, як чиз дорем, бигем, ки мардум хабар кунем як ҳафта, як моҳ пеш, ки мо фалон рӯз, бигем, мехезем. Баъд бигем, ки мардумам, бигем, тасмимша бигирад, ки мисол касоне, ки дар роҳи дур ҳастанд, касоне, ки дар дохил ҳастанд. Ба ҳамин хотир рақамҳои телефон ҳаст, бародарои азиз, занг бизанед, бинависе. Иншаалло, сари як масъала меоем. Бигем, ки ин кора тӯлонӣ кардан дар кор нест. Бовар бикун, ҷанги Украина халос бишавад, ҷанги Эрону Исроил халос бишавад, бовар бикуне, ку 100 соли дигар мо ин анта мубориза мебарем, Раҳмонов намеравад. Ҳозир ягон кас Раҳмонова кӯмак карда наметавонад, дасти ҳама бандай. Раҳмонов ҳичи надорад. Ин ҳукумати, ҳамин ҳукумати мо беғарз як одама маҷбур қапида бурда зиндон кардан ягон чиз надорад. Бовар бикунед, ина мерай мардум, просто мардум бихеза, ино наметавонанд ба сари мардума силоҳ бикашанд. Ҳамон баъд аз барнома. Намедонам, толиб намеояд, қирғиз намеояд, қазоқ намеояд, хитоӣ намеояд Тоҷикистон, ки бигӯяд, ки экстремист, террористам. Мардуми дохиле розӣ нестем. Барқам надодӣ, намедонам, фарзанд ма бегуноҳ зиндон кардӣ, падар ма бегуноҳ зиндон кардӣ, модар ма бегуноҳ зиндон кардӣ, ҷои кор пайдо накардӣ дар сиву чанд сол. Бача, одамо дар 5 сол давлатошона дигар мекунанд, ино дар сиву чанд сол натонистанд моро ҳам чизои элементарный, ки чизои оддия. И чизо мо мегӯем, ки дар Тоҷикистон барқ нест, бовар ки, механданд мора. Чӣ хел мегӯяд, ин чиз бояд бошад, без свет намешавад. Свет набоша, об нест, свет набоша, интернет нест, свет набоша, бисёр чизо нест. Э бача, Тоҷикистон наваду чанд фоиз мега ки ҳай солнечный батарей. Не, Олмонда ҳаст, солнечный батарей доранд, мардум шуа таъмин доранд аз свет. Бигем, ки шамолтиякҳои калон, бигем, ба забони тоҷикӣ мондагиан, бигем, ки свет истеҳсол мекунанд. Чун мо ҳам чизоро наметонем карда, қапидем роғун, роғун. Бародари азиз, як нафар як кадр тиёр кардан ай 10-та роғун боло. Ай и чизаку ҳаматон хуб бифаҳмед. Як одами ба ақл ба мисли Шокирҷон Ҳакимов 10-таи роғун ай барои мана, барои мардуми тоҷика. И чиза дониста бигире, ки и хеле, бигем, профессорҳо, олимҳо, донишмандҳо, ино метавонанд, ки даҳҳо ва садҳо инсона, бигем, кадр барои ватандӯстӣ бипарваранд. Лекин мутаассифона чӣ кор кардан? Донишмандонро бурдан, зиндон кардан. Ман ягон гарени нестам, чорта забон намедонам ё ки ду сета дипломи, бигем, ки высшее образование дошта бошам. Барои чӣ сиёсат имрӯз омад дар як одами хурд, ки намедонам, а як ноҳияи дурдаст, бигем, то синфи на хонда, 3 соли дига, бигем. Педучилище хондааст, бигем ки омадам, ман дар сиёсат омадам. Бояд дар сиёсат хеле инсонҳо набошанд. Не ки барои сабаб дар чия ки ман омадам? Барое ки олимому гап назаданд, олимому хаб, падару модарому гуфтанд, бачам хаб ки хуб мешавад. Хуб нашид, 33 сол шид. Ба ҳамин хотир биромадем, бародарои азиз, бидагиёмнам ай даст метиҳем. Мо натонистем кадр тиёр карда, лоақал кадрҳои бидагия ай даст биё натиҳем. Биё як кор бикунем, онҳоро аз зиндон озод бикунем. Биё як бигем ки сари, бигем ки сари як устал биёем, қатъи ҳукуматиё суҳбат бикунем. То ба кай мо дар Амрикову Аврупову, намедонам, Русия мегардему, шумо бигем ки як оила хуб зиндагӣ мекунед? Биёе ҳама касое ки зиндагии хуб бикунем, ё ки биёе ки бигем Раҳмонова яктарафа бикунему, ҳамин ҳукумате ки мо мегӯем ки ҳама як хел зиндагӣ кунад, ҳамин корро бикунем. Мутаассифона, нафарҳо пайдо намешаванд ки лоақал суҳбат бикунанд. Шумо бирои, бародарои азиз, ман намегӯм ки шумо бирои дар барнома биёен суҳбат бикунед. Бародарои азиз, шумо дар Ватсап танҳо бинависед: бародарои азиз, мо омодаем, халос, ягон чизи дигар не. Рӯзи соаташ меояд, мо як гурӯҳ бигем ки соз кардагием ки иншаалло бачаҳоро дорем унҷа, ҷамъ дорем. Як рӯз, як вақт, иншаалло ки мо бигем ки дар ҳамун чат менависем ки мо фалон рӯз дар ин барномаҳо. Мо намехоҳем ки уна ошкор бикунем ки кадом рӯз, танҳо дар чат мо уна эълон мекунем ки кадом рӯзҳо мо мебироем майдон, барое ки бояд мо ҳам зирак бошем, бародарои азиз. Боз мо агар хабар бикунем ки ҳафтаи оянда рӯзи шанбе, якшанбе мардум дар пеши Сомонӣ мехезад, Раҳмонов чизе дора, бигем ки мебирора шу зидди мардум, овшапакоша, намедонам, пожарный ша, ҳама чиза мегира, меояд. Як нафар, ду нафара намемона ки якҷоя бошанд, ҳамаро пароканда мекунад. Ино бигем ки давре ки шумо тамошо карда ки дар Тоҷикистон ягон нафар наметавона эътироз бикунад, эътирози мардумӣ. Мисол, дар дигар давлатҳо мебинед ку, митингҳо мешавад, 10 000, 20 000 мардумҳо мехезанд, бигем ки норозигӣ баён мекунанд. Не ки вақте ки ҳизби Наҳзата ба фикрам бастагӣ буданд, ё ки пеши хонаи Кабирӣ шуда буд, ё ки намедонам куҷоеда буд, ки биромадан, плакатҳо дар дастшон, фарзандои моро бигардоне, ино хоинанд. Чӣ барои онҳо иҷозат бидасту, барои дигар инсонҳо не? Бародарои азиз, нигоҳ бикунед ки баъзе маврид бояд одам ҳамин иқавуқа қонуна бишкана. Агар нашкани иқавуқа қонуна, бовар бикунед, ҳамхе мемонӣ. Барои оно иҷозат аст ки оно мебироянд, эътироз мекунанд, ягон кас ягон чишон намега, бо навор мекунанд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ мепартоянд. Мо агар аз ҳаққу ҳуқуқи худмон талаб бикунем, мо экстремистем, мо террористем, мо хоинем. Мо бача, агар зиндагии мардум хуб боша, маоши хуб дошта боша, оби гарм, оби хунук боша, намедонам, мушкилиҳои бигем садикию мактабию ин чизҳоро надошта боша, ягон кас ягон чи талаб накуна аз талабаҳо, ман ахмақ нестам ки бубром, бугум ки Раҳмонов инами кора, бигем ки накарда суда, инаи кора карда суда. Бибинам ки карда суда, мегӯм, қанша бизана, раисҷумҳури мо беҳтарин раисҷумҳуре ки инаи корора карда суда. Омада дар сари байналмилалӣ дар Фаронса баромад карда, мегӯяд ки дар 10 соли охир, бигем ки мо ҳамин оромию ҳамин чиза мехоҳем, мехоҳем ки ҳамин пиряхҳои моро кӯмакмон бикунем ки, бигем, об нашаванд. Хоб, инҷа чанд нафар аст, но қабул мекунем, иншаалло ки. Хоб, бародар Ҳақ, салом алейкум. Ҳақ, бифармоед, салом алейкум. Хоб, бародарони гиромӣ қадр, нигаҳ бикунед ки вақте ки номтона мегирам, хоҳиш мекунем ки вақта тӯлонӣ нагиред. Нафарҳо зиёд ҳастанд дар барнома, касоне ки мехоҳед суҳбат бикунед. Вақте номтона мегирам, хоҳиш мекунем ки, бигем, дарав суҳбат бикунем. Оҳан мехарем. Хоб, оҳан мехарем, бифармо. Хоб, ин бародарам ба фикрам ки бародарои азиз, хоҳиш мекунем ки касоне ки моро мебине, вақте ки номтона мегиранд, хоҳиш мекунем ки суҳбат бикунем. Барои ки вақти барномаро мегире, бовар бикунед, намефаҳмине ки як чанд дақиқа вақт мегзара, баъди барнома тамошо мекунӣ, мардум бигем ки даъват мекунӣ. Ҳақ, бифармо. Ҳақ, микрофонат куштагӣ аст. Хоб, ҳақам нест. Хоб, бародарони гиромиқадр, чиза гуфтам, бо иҷа нишон бутем барои мардум. Хоб, чӣ будем? Он наворҳое ки гузашта чӣ гап шуд? Хоб, бародарои азиз, ин ба фикрам ки чӣ бо ҷина аҷинае ки бигем зада содай, бо бозам чизе ки партофт. Хоб, ташаккури зиёд. Инҷа чанд бародаро комментҳои хуб менависе. Бародаро, дастотон дард накунад. Чӣ гуфтаниям? Нигаҳ бикунед ки, бародарои азиз, агар мо солҳо бишинем суҳбат бикунем, бовар бикунед, танҳо вақт меравад. Бояд мо чӣ кор бикунем? Савол ба хитон як бор битиҳем. Чой кабуд дар пешон шиштагӣ, дар шумо садқа, бигем ки дар фикри ҳеҷ чӣ несте, камтарак фикр бикунед ки чӣ кор бояд мо бикунем, ки мо ая хона як ду нафар зиндонӣ дорем, чува садо баланд намекунем? Бигем ки мушкилӣ дорем, ки падару модарамо, намедонам, 200-300 сомонӣ пенсия мегиранд, ки намедонам, 25-30 сол, бигем, ё дар колхоз, ё ки дар ягон ҷо, бигем, кор кардан, бигем, имрӯз маошон 250-300 сомон аст, ки як халта орд аз 300 сомон уснай. Барои чӣ мо хомӯшем, бародарои азиз? Як бор бесте ба хитоем савола бикунем. Шумо як марта назар бикунед, ки дигар давлатҳо чӣ хел зиндагӣ доранд. Мо тилло дорем, об дорем, кимир дорем, пахта дорем, свет дорем, э бача, газ дорем, нефт дорем. Барои чӣ мо дорем, ба худмона дорем? Мо барои фурӯш не, барои худмона 100% ин чизҳо мерасанд. Касе ки Фархор аст, онҳо медонанд, дар ҳамин тарафҳо газу нефт ё ки дар вилояти Суғд, дар чанд минтақаҳо заглушка задагӣ мондагиай. Якба мо иҷозат надорем, ки ҳамон корро бикунем. Барои чӣ? Барои ки бояд мо ай Русия бихарем, ай Туркманистон, ай дигар ҷо бояд мо ин чиза, бигем, дастрас бикунем. Мо худмон иҷозат надорем, ки ӯ корро бикунем. Гази худмона намемонанд мо ки, бигем, ки истеҳсол бикунем. Барои корҳо чӣ кор кардан дар кор? Бояд як ҳукумати мардумӣ бисозӣ, ки корҳоро бикунӣ. Мо ҳукумати мо, бигем, дасобгираки Путин аст. Раҳмонов қати фарзандаш, бигем, ино окера танҳо ай Путин мегиранд. Ман намегӯм, ки ҳукумати оянда агар биёяд, мо ба Русия ягон мушкилӣ пайдо мекунем. Не, мо ба Русия рафту биё мекунем, ягон мушкилӣ нест. Не ки бояд мардуми мо таҳқир нашавад дар Русия, бояд муҳоҷирои мо танқид нашаванд дар Русия. Агар якташа ягон хеле, шумо ина фикр бикунед, таври мисол шумо фикр бикунед, ки, бародарои азиз, ман раиси ҷумҳури Тоҷикистона, як ҳодиса, як воқеа дар сари як муҳоҷир меояд, хеле лату кӯб мешаванд, намедонам, бе ҳичи, бе ягон чиз, бе ягон аснод, бе ҳуҷҷат надошта боша, ҳуҷҷат дошта боша, таҳқир шава, намедонам, ҷои кораш да боша, регистрация ҳамаш хуб боша, агар ҳамин хел биёянд, шаташаб бикунанд, шумо бовар бикунед, ки ман Русияра 3 соат вақт метиҳам, ки 201-ум дивизияша ай Тоҷикистон бибардорад. 3 соат барои як шаҳрванди мана таҳқир ё ки бигем латукӯб мекунад. 3 соат вақт ҷамъ гир, ки мо ягон хел ҷура нестем ба ту. Чо Раҳмонов як бор намебуроя, намега, ки биги асбобта, бибро, бира айҷа? Намедонам, ба Хитой зур мешам, ба Эрон зур мешам, ба Узбакистон зур мешам, намедонам, ба Амрико зур мешам, ба як нафари дигар. Ту сабаб дар чие, ки мардуми мана ти дашному таҳқиру, намедонам, ин корҳоро раҳо мебинӣ нисбати, бигем, шаҳрвандои Тоҷикистон? Ман агар бошам, бовар бикун, 3 соат вақт ҷамъ гир, ки ноги бите, тамом, ягон чизи дигар не. Чумо ино намебироянд, ин чизоро бигӯянд? Барое ки дар ино выгодно хомӯш истодан. Да Путинам выгодно, ки Раҳмонов қати фарзандаш бошад. Боз мо агар яктаи дига мо биёем, ман гуфта шудам барномаома, по-любому, бигем, ки як нафар перевод мекунад, мега, ки ҳамин мухолифо чӣ мехоҳанд ё ки ин аминаш чӣ мехоҳад. Ба бисёр шартҳои мо Русия розӣ намешавад. Ба Раҳмонов розӣ ай. Бовар бикунед, Сангтудара, бигем, ки 70%ча то 41 сола, то 41 сола ба фикрам буд, бигем, шартнома кард ба мэр городи шаҳри Екатеринбург. Омаданд Норака, бигем, ки 41 сол, бигем, ки оно, бигем, ки барқа мегиранд 70 дарси, барое ки Русия омад, бигем, Норака сохт. 41 сол мо чизи худмона, ки мо метонем, бача, мо ҳамин чиз, ҳамин инсонҳо дар мо ҳаст. Ман имрӯз мутаассифона мебинам, ман чандин нафарҳоро дидам дар ҳамин Аврупо, ки журналистанд, юристанд, ба тахассуси худшон кор намекунанд. Намедонам, ё таксистанд, ё ки, бигем, ки ранги бачааки Америка, чӣ ном дорад, шаҳромак Америка, авқот кашида гаштиянд. Ба давлати мо якҷо пеш меравад. Раҳмонов инора зад, сир кард. Бовар бикунед, больницаҳо дар бораи чӣ мо бигем, бародарои азиз? Чанд мушкилиҳое, ки имрӯз, бигем, дар Тоҷикистон рух метиҳанд, мо инҷа мебироем, мегӯем, ки ин хеле камбудиҳо доранд. Воқеан ҳам савод надоранд. Ин духтарои мо одама диагноз кардагиянд нодуруст. Одам касали қанд дора, бигем, ки ҳамун чизое, ки бояд барои қанд залал дора, ҳамун чиза описать накардагӣ нестанд. Чиқа ино омаданд, духтур шидан? Як нафарое, ки чӯпон буданд, бигем, ки падарои мо, бигем, онҳоро мешинохтанд, бигем, ки як подавон имрӯз омадааст, қассоб шидааст дар духтур, хирург ё ки шикастабанд, ё ки намедонам, як чизи дигаш. Як одами хондагӣ бояд аттестация бигзаранд, мардум ҳар сол бояд бигзаранд. Саводҳои мардума бояд нигаҳ кард, ки ки дар, бигем, ки чанд қа савод дорад, дар киҷо бояд кор бикунад. Бовар ки раисову вазиромона суҳбатҳошона мебинам, ба худо шарм аст. Ба ҳайси як вазир, ба ҳайси як раис биромада ихе суҳбат кардан. Ман на раисам, на ҳеч, ман як сағираи қади кӯчаам. Ба тарзи кӯчагӣ суҳбат мекунам. Ман ранги шумо ора чорта диплом надорам ё ки бигем ки высшее образование дита. Як одаме ки то синфи 9 хондагӣ, бо як 3 соли дига бигем як донишгоҳи дига, халос. Шумо ба гуфти хитон донишгоҳҳои байналмилалӣ хатм карде, на забони тоҷикиро дуруст гап мезане, на забони русия дуруст гап мезане. Бо ҳамин инсонҳоро аи вазифа мегиранд, дар ӯ вазифа мемонанд. Ё ки вазири алоқамон, амо худо раҳматш кунад, Бексабура. Як гапҳо, як корое ки бовар ки як нафари дигаш бо баромад ӯ рӯз гуфт ки телефона нодуруст мардуми мо истифода мебаранд, блютузошу гиронанд. Блютуз ба вайфай, ба интернет чӣ рабт дорад? Блютуз ягон чӣ рабт надорад. Ё ки вайфайет гирун боша, агар симкарта дошта бошӣ, ягон рабт надорад ба интернет. Ё ки минтақаҳои мо кӯҳие мега, ба ҳамин хотир бигем дар баъзе ҷоҳо бигем ки антена нест. Шумо Швейтсария омадагӣ несте? Шумо Олмон наомаде? Шумо и тарафҳо дидагӣ несте? Ҳамҷорам кӯҳ рагам Тоҷикистон. Мардум дар ноки кӯҳ хона доранд, канализатсия, обу свет ҳама чизшон аст. Манам дар як ҷой зиндагӣ мекунам ки як кӯҳ аст. Ҳама чи ҳаст. Мактаб, магазин, духтур, любой чи. Чӯ мо наметонем ҳамин корҳоро бикунем? Просто мардуми мо бояд чӣ кор бикунад? Бародари азиз, ман намегӯм ки ман ягон гарениям. Мардум интихоб бикунад пешниҳодҳои бигем нафарҳое ки мехоҳанд раисҷумҳур бишаванд. Нигоҳ бикунед барномаҳои мардума, пешниҳодҳошона, биёреш сари қудрат. Ман намегӯм ки мана, любой инсона, як одами ба ақл, як одаме ки метона ҳамун кора карда, ҳамун гап шуда места, мардакай мекуна ҳамун кора, интихобш бикунед бародарои азиз, биёреш 4 сол, ай 4 сол зиёд не бародарои азиз. Дуюм даф категорически маънае ки дар Тоҷикистон як нафар раисҷумҳур шавад. 4 сол барномаат қатъи меоӣ, кор мекунӣ, хуб кор кардӣ, пенсия мегирӣ. Хуб кор накардӣ, ҳам креслот меқапанд, ай гӯшут мебаранд зиндон. Агар 1 сомон гирифта бошӣ, 1 сол зиндон мешавӣ, агар 1000 сомон гирифта бошӣ, 1000 сол зиндон меравӣ. Ана ин бояд қонун бошад барои раисҷумҳур, ки нафаре ки нафари асосии давлат ҳастааст, агар он дуздӣ бикунад, агар ӯ бесавод бошад, давлат ба пастӣ меравад. Раҳмонов савод надорад, Раҳмонов ПТУшникай. Раҳмонов ба мисли ман воре бигем ки як ПТУ хондагие, халос. Раҳмонов на инженерай, на олим наукай, на китоб навистааст, на шоирай, на нависанда аст. Ман чанд бор шуд мегӯм ки бародарои азиз, як нафар ай тарафдорои ҳукумат бибрӯе калимаи вая ба мана перевод бикунед, бовар бикунед чанд сол шуд як нафар пайдо намешавад ки бигем ки бироя бига ки калимаи вай чӣ маъне дорад. Як тарафдори Раҳмонов, як чанд нафар бигем ки прокурорҳоро бехезор намеяд ки ман шуморо вай кардагӣ набудам. Чӣ маъне дорад и вай? Ҳам хе муттаҳаманд ки бовар ки якташ садо баланд намекунад. Меқапум, мебандимш Раҳмонов, э бача, ҳамаи қудрата доре шумо, номи шумо дар таърих мемонад. Сабаб дар чие ки ятат ба мисли Полад Алендар намешавед? Э бача, наход я Полад Алендар як бигем уголовника, я уголовник давлат ҳаме ҷумона. Имрӯз генералҳои мо хомӯшанд. Шумо дида суде ки ҳамин зулмҳо дар Тоҷикистон ҳаст. Барои чӣ хомӯше? Ман медонам ки барои шуморо невыгодно як давлати дигар биёяд, барои ки шумо ҳаром хӯрдагӣ омадагӣ, шумо ҳарома дӯст медоред. Ҳамин режим барои шуморо хуб ки шумо дуздӣ карда метавонед, шумо зино карда метавонед, шумо таҷовуз карда метавонед, шумо любой кора карда метавонед дар ин режими Раҳмонов. Дигар режим биёяд, шумо бигем ки пул гирифта наметавонед, на военниёи прокурор, на прокуратура, на судҳо, на духтурҳо, Шумо дигар наметавонед ин корро карда. Шумо мутмаин бошед, ки шумо ин корро дигар карда наметавонед. Мо дасти он нафара мебарем, ки як сум як нафари оддӣ мегирад. Ҳамхе қонун дар бораи чизҳо бояд мо ҳамхе сахт мегирем, ки як гаи як кас як сум мегира, як духтари як сум як нафар мегира, нафар буя жалоба бикунад, ки рафтам, бигем, ки бояд ҳамин кор бепул буд, пул ай ман гуфт бите. Бовар бикунед, шумо танҳо зиндонай, ягон переговор дар шумо нестай, ягон сари судтон намебаранд шуморо. Шумо як милитсия оддӣ меқапа, мебара, зиндонтон мекунад. Ҳамин инсон меёра факти далелша, ки ҳамин инсон ай ман ҳамин қадр маблағ суб талаб кард ё ки ай ман гирифт. Ҳамина шуморо маошотон хуб мешавад. Инҷа пешниҳода якм, ки шумо, бигем, ки як маоши арзанда, ки шумо зиндагӣ карда битонед дар ҳамон маош, таври мисол 5000, 7000, 10 000, ки шумо зиндагӣ карда битонед, ягон сум ай мардум нагир. Барои зиндагӣ бирасад. Мисол, ту дар 5-10 сол лоақал ҳамқи пасандоз карда битонӣ, ки бо ягон мошинай, хонай ту харида битонӣ. Кадами шумо дар Тоҷикистон агар взятка нагирӣ, арӯи тудони Худо, савол барои ҳамаи коргарои мақомоти Тоҷикистон, арӯи тудони Худо бигӯе, ки дар 10 сол дар Тоҷикистон мешавад кор карда, ки дар ҳамин кӯчаи Рӯдакӣ, бигӯем, ки як хонаи духонага бихарӣ? Ҳамин савол барои ҳама. 10 сол кор бикунӣ честно, хеле ҳаромӣ накунӣ, сум нагирӣ, взятка нагирӣ, бигӯем, мардума подстава накунӣ, метавоне, ки шумо 10 солда соҳиби як хона бошед дар кӯчаи Рӯдакӣ, унҷое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нишон медиҳад, чихе гулгул шукуфон кардагие ку як кӯчара? Метавонед? Ягон нафар наметавонад. Ман ин чиза хуб медонам. О нафарҳое, ки, бигем, ки взятка мегиранд, оно, бигем, ҳичие. Ино, бигем, як одами пасттаринаш як клуба хариданӣ буд. Дар 30 миллион буд ё ки дар чанқа, бигем, ки як клуба хариданӣ буд. Ино як одами пасттаринаш ин ҳамиқа маблағ дорад. Ҳамин маблағҳо айгиҷоанд, бародарои азиз? Мо мегӯем, ки равноправӣ бошад. Раисҷумҳур агар самолёт дорад, шаҳрванди оддии ноҳияи дурдасттаринам бояд самолёти шахсӣ дошта бошад. Раисҷумҳур Опел дорад, бояд ҳамаи мардум Опел дошта бошад ё ки Мерседес дошта бошад, ҳама бигзор Мерседес дошта бошад. И хеле не. Раисҷумҳур, ту чӣ кораӣ? Ту ходими халқ бояд бошӣ. Любой раисҷумҳур бояд ранги таври мисол раисҷумҳури пешинаи Татаристон ба ҳама маълум буд, намозҳои ҷамъа ё ки намози панҷвақта худаш меомад, ягон нафар дар бараш набуд. Дар ин масҷиди Кулшариф, агар касоне ки аз Казан ҳастанд, оно хуб медонанд, ки раисҷумҳурш меомад, спокойно намоз мехонд, мардумӣ буд. Минтемир Шамиев буд, ина шоди Минниханов. Бовар бикунед, як одаме, ки вақте ки ту мардумӣ ку, ту ниёз ба ягон чӣ надорӣ. Вақте ки мардум тура интихоб мекунад, ту медонӣ, ки ман мерам ҳамонҷо, чӣ гапа. Вақте тура мардум интихоб кардаги набошад, баранги Раҳмонов воре чӣ кор мекунӣ? Як моҳ пешакӣ, бигем, ки дар ноҳияҳои дурдаст касоне, ки, бигем, подозрительный анд, онҳоро мебарем, маҳкам мекунед. Як моҳ пешакӣ снайперотон дар уҷа амниятон нигаҳ мекунад, ки вазъият чӣ хелай. Баъд Раҳмонов меравад. Ин ай чӣ гувоҳӣ метиҳад ҳамин корҳо? Раҳмонова мардум интихоб кардагӣ нест. Ин наваду чанд дарсад мегӯянд, Раҳмонова интихоб кардагӣ, дурӯғ мегӯянд. Бовар бикунед, агар ина интихоб мекарданд, ин худаш тоқа мерафт любой ҷо. Фазоро озод бигузоранд. Бовар ки мардуми мо медонанд, ки чӣ хели саволҳо бутиянд ба ин Раҳмонов. Ин натонист дар сиву чанд сол як конференсия ранги ҳамун Путини ҷураш онлайн бигузора, ки ку мардум чӣ мегӯяд. Инам та ранги мо воре дар Ютуб як ё ки дар расонаи ҳамун Тоҷикистон. Дар ТВ Сафина, намедонам, дар ТВ Баҳористон, дар ТВ ТВ, дар ТВ 01, фарқ надорад. 1-2 соат як барнома мекунам, зинда ба мардум суҳбат мекунам. Касоне ки савол доре, пешакӣ тиёритуна бибине, бигем ки пахши зинда мешавад, ба Раҳмонов суҳбат мекунӣ. Як журналист байн мемонӣ, қабул мекуна, бигем, саволша метиҳад, ҷавобша мегирад. Саволи кӯтоҳ, мантиқӣ, Раҳмонов ҳам мантиқӣ ҷавоб дод, бирафтам, бо дигариша қабул кардӣ. Дар 6 моҳ як бор 2-3 соат наметавона Раҳмонов ҳамин як барнома бикунад, ки бифаҳмем, ки Раҳмонов мардумия ё ки не. Ман мутмаинам, ки ягон нафаре пайдо намешавад, ки тарафдории Раҳмонов бикунад. Шумо як барнома бикунед, тамошо бикунед, ки чӣ мегӯян Раҳмонова. Бовар бикунед, Раҳмонов мардумӣ нест. Агар ин мардумӣ мешид, барои ин миллат ягон кор мекард. Даври Шӯравӣ, бовар ки, масҷидҳои мо маҳкам набуданд. Даври Шӯравӣ коммунистӣ буд, демократӣ, ҳуқуқ бунёд шидааст. Имрӯз масҷиду мадрасаҳои мо, ки як ҷое ки мусалмоннишин аст, мо агар христиан мебудем, мо агар ғайримусалмон мебудем, мегуфтем эгала, гуфти немисо. Не ки мо мусалмонем, ҳам чизое ки мусалмонимуна, бигем, маън карда судиянд. Баъд мардуми мо чӣ кор мекунанд? Мегӯянд, ки тоҷик экстремиста ё террориста. Вақте ки дар шабакаи иҷтимоӣ ворид мешавӣ, мебинӣ, як мулои эрония, афғония, намедонам, форсзабона мебинӣ, мебирояд, суҳбат мекунад, бигем, ки пайравш мешавад, ё ки Мадания, Мадание, ки имрӯз, бигем, ҳамара меҳра печа дар дасташ, аялав кофир гуфта рафта судай ҳамин инсон. Дига мардум пайравӣ ҳамин хелякиҳо мекунанд. Баъд мераванд, чӣ кор мекунанд? Ягон ҷора мекафунанд. Ман агар ай динам ба хабар бошам, бидонам, ки киштан ҳарамай, дурӯғ гуфтан, зино кардан, намедонам, дуздӣ кардан, ҳаққи як каса хӯрдан ҳаром аз ҳалол, фарз аз суннат, воҷиба аз дигар чизиш, инора агар ман фарқ бикунам, ҳеҷ гоҳ ҷиноят намекунам. Вақте ки ман намедонам, даст ба ҷиноят мезанад любой инсон. Бояд ин чизоро ай мардум накашид, нагирифт. Бовар бикунед, ин чиз озодиҳои мардума бояд маҳдудият ҷорӣ накунед барои мардум. Вале шумо мебирои, мардуми моро экстремист, террорист, намедонам, я ҳар чи унвон метиҳе. Бовар бикунеда, ҳукуматиё, мо на экстремистем, на террористем, ягон чи нестем. Ба худо, агар мо экстремист мебудем, мо террорист мебудем, мо ягон ҳамин чизҳое, ки шумо номбар мекунед, дар айсари байналмилал мардуми тоҷика обрӯша бурдем ба ҳамин ҳукуматон, бовар бикунем, мо 10 маротиба шуморо ку чапароста кардагӣ будем. Мо агар уқа террорист бошем, мо агар уқа гарани бошем, мо намедонам, дар дигар давлатҳо зиёд моро нумом намегиранд, дар Русия барои Крокус Сити, намедонам, дар Эрон, намедонам, дар Туркия, намедонам, дар ҳамин Олмон ҳам як чанд бор шӯриш шид, номи тоҷик бад шид. Бовар ка, мо ай ӯ тоифа инсонҳо нестем, ки хин як нафара бегуноҳ биресонем. Мо, гуфти бародар Кабирӣ, ки бараждӣ мехоҳем, ба ягон чизи дигар нами қонунӣ айкунем, демократиш чӣ хелай. Мисол, ман мардума ҷамъ мекунам, ба худам ҷалб мекунам, дар выбор нома мемонам, мардум қабулам кард, ин ҳамихе. И хеле не, ки ман ба сари тара тир туб багираму барам тара бикушам. Мо агар мардуми тоҷик ҳамихелӣ мебудем, вале 10 бор и раисҷумҳур наалиш кардем. Мардум безор шидаги, просто озодӣ нест, просто ягон чи нест дар Тоҷикистон. Шумо чиза дуруст бифаҳмед. Агар озодӣ боша ку, мардум мебурояд, медига, ҳаққи худаш гап мезанад. Лекин ин мардум гап зада наметавонад. Як кас садо баланд мекунад, мебаред, зиндонаш мекунед. Далери Эмомалӣ куҷо шид? Ҳамин бародарои журналистҳо буданд, куҷо шиданд? Шукрона Ҳакимова, як зане, ки Кӯдаки ширхора дошт, куҷоши? Ҳатто шумо ҳамуна зиндон карде, бозам 240 ҳазор сомони дигаша гирифте. Э шумо гадое, э шумо талбандае, э шумо чие бадбахто? 240 ҳазор сомон ё ки 230 ҳазор сомони ин уқа пуле нестай. Ҳозир любой одам 10-15 ҳазор доллар дар кунҷи кисааш дора. Шумо уқа нодоре ки бигем ки як одама мебаре зиндон мекунед, дута кӯдаки майда дорам, ман бидонам ки шумо гӯдакпулӣ метиҳед, намедонам шумо кӯдактон нормально, кӯдакҳоро барои кӯдакҳо як фазои нормальная дар Тоҷикистон. Ман мумкин оҳо хай пули модарша гирифтан, кӯдакҳоша метиҳад ку давлат. Не ки имрӯз кӯдакҳо дар хонаи бигем ки падару модараш бепарастор. Бовар ки ин хеле қонуншиканӣ ку дар рӯи дунё нест. Бовар бикунед, дар дигар давлатҳо мардума кӯмак мекунанд ки фарзандотонро дуруст тарбия бикунед. Ҳамаи чиза шароита муҳайё мекунанд то 18 солагиша ки бихона, ҳамин ягон кадр бишава. Ай майдакиш мегӯянд ки ҳамин гулаки ту чӣ мешава? Дар мактаб мехона, ҳамун бигем муаллим мегӯяд ки ҳамин фарзанди ту ба ин ҳамин корҳо завқ дора, ин ҳамин оянда, ин ҳамин чиз мешава. Кӯдакҳои мо то синфи 9-10 мехонанд, саволшон мекунед ки оянда мехоҳӣ чӣ бишам, намедонам. Бародари азиз, бояд одам аз синфи панҷумхониш нақшаша бикаша ки чӣ кора мешава оянда. Вақте ту барнома надошта бошӣ, ту на ҳам мехонӣ, гиҷо мераи Россия? Ё ки донишгоҳам агар тамом кунӣ, намедонам, агар ягон бародар, падар, бародари баномус агар дошта бошен, бигем ки уно заҳмат мекашанд, шуморо бигем кӯмак мекунанд ки бихонен, мехонен, бозам ҷои кор пайдо намекунед дар Тоҷикистон. Ҷои корро мехарӣ бепул, ҷои кор дар Тоҷикистон дурӯғ ки ту саводи олӣ дошта бошӣ, ту дар хориҷам агар хонда бошӣ, бояд ки ту дар оҷа сум битӣ, вазифаро бихарӣ. Вақте ки одам вазифаро харид, магарам ки пулое ки дод, магарам бигираш ку як дучанд. Ин қоидаи кора. Вақте ки ту бепул меоӣ, ту донишмандӣ, меоӣ бепул тура дар кор мегиранд, маошат метиҳад давлат. Барои ки ту хондааст, заҳмат кашидааст, мехоҳӣ ки дар давлатат хизмат бикунӣ, меоранд, бигӯям ки як маоши арзандат метиҳанд, мегӯянд ай мардум сум нагӣ. Ин ҳамин сум мерасад, зиндагӣ бикун, кор бикун. Мардум кор мекунанд дигар. Вақте ки ту сум метӣ мехарӣ, ту дигар маҷбурӣ ки ту пул бигирӣ, дигар ин табиия. Вақте ту бепул омадӣ, ту мегӯӣ ки ман пул надодам, ман чӣ пул бигирам? Маоше метиҳанд ки 5000, 7000, 10,000 бигем ки мерасама. Маълимҳои мо, ман чанд маълимҳо хади суҳбат кардам, бовар бикунед ку гирьят меояд. Маълим деҳқонӣ мекунад. Маълим набояд ягон бела келман, ягон чизи дигар бигирад дар дасташ, беғарзи қаламу ручкаву намедонам як дафтараш. Маълим бояд кораш дар тарбияи фарзандҳо бошад. 2-3 соат дарс метиҳад, меравад дар бигем ки дар саҳро кор мекунад ки ризқу рӯзиша пайдо бикунад, барое ки намедонам 1000-1200 сомонӣ маош дорад. 1000-1200 сомон як нафаре ки 3-4 фарзанд дорад, чиш мешавад? Фарзанде ки то 18 солагӣ бигем кор намекунад. Маълим бахтия сари форма мехара, намедонам хӯрданӣ мехара, пули барқ метиҳад, бигем налоги хона метиҳад. Ин чизҳоро шумо ин ҳукумати мо ягон бор ки минус плюс кардагӣ неста. Ин таваккал ба Худо, ин ҳамин пул мерасад, мерасад, намерасад, брат чӣ коре мекунӣ бикун. Мефорад кор кунад, мефорад заявление танавис, таваккал ба Худо. Барои ки ино дар фикри ин мардум нестанд. Дар ҳамин хотир бародарои азиз, бигем ки чанд нафарҳо ҳаст, инро қабул бикунем. Зиёди бояд ба фикрам суҳбат кардам. Хоб бародарои азиз, камкамакӣ ишора бикунем. Хоб ватандор, ватандор бифармо. Салому алайкум. Салом алейкум, ватандор, бифармо. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Хуб ҳастен, суз ҳастен? Ташаккур. Бале, бародар, бифармоед. Бале. Бале, бародар, бифармоед. Ман садотон як меояд, як намеояд, ё ки дар манам хел аст? Садои ман меояд? Бале, садотон хуб аст, бифармоед. Ҳамин мақсади барномаҳои шумо аз чӣ иборат аст? Шумо ҳамин 70-ум барномаи шумо ҳолиам нафаҳмидед ки ҳадафи мо чи аст? Агар дар 70 барнома шумо нафаҳмида бошед ки ҳадафи ман чи аст, худо нигаҳбонед, бародари азиз. Гӯш кун, ака Алмаз. Ҳамин қадар барномаҳо мекунед, ҳамин қадар суҳбатҳо мекунед, ҳамин қадар мардума азоб метиҳед, мақсад шумо аиҷа чӣ мекунед? Ҳамин ҷавонои ҳамин тоҷика қирша баровардагӣ медонед амира? Не, бу ки кия пушти ман рафта аз зиндон шуда, як нафар биёр, ман дастма метакам мерам. Ман гуфтаам ки мардум ба чеҳра набро, якмаш, дуюмаш ки набро суҳбат нака, бо WhatsApp да нави суҳбат мекунем, пушти парда кор мекунем. Ай рӯшод дидем ки нашид. Ба ҳамин хотир дига тарсе ман қапидагиам. Ман ягон нафарро нагуфтам ки мана кӯмак бикунед. Ягон номери карта намондам ки мардума қапида бошам, бурда зиндон карда бошам. Ман ин корро накардам. Ин чиза тӯҳмат аз сари ман назан. Ман агар бибинам ки ай фоидам да зарарам зиёд аст, ман дастма метакам мебурам мерам. Ман хеле чизи гапа гуфтагиам. Манам барнома гузоштагиам дар ин масъала. Ҳамин корое ки шумо кардесен, дар ҳамин давлат, дар ҳамин ҷомеаи мо гарени зарар овардеса. Шумо миллата нобуд кардесен. Бес арӯй тидони худо, арӯй тидони худо. Намехоҳӣ ки як нафаре биёяд ки раис ҷумҳур бошад ки дар Тоҷикистон 24 соат свет бошад. Якм. Дуюмаш то синни 18 соларо кӯдакпулӣ бигирам. Як нафаре биёяд ки медицина бепул бошад. Бародари азиз, бе саволам ҷавоб бите. Агар нахоҳӣ, худо нигаҳбон. Ту ҳамин чиза намехоҳӣ? Ҳама хуб мешавад, накунед мардума шумо. Е бародари азиз, ҳамин гапа ҳамин гӯшому хундам. Ҳама хуб мешавад. Кай хуб мешавад? 33 сол шид. Кай хуб мешавад? Чишмуна ҳуй кардем, Раҳмонова дидем. Кай хуб мешавад? Ина биё ту бугуда бо мардума. Чанд солае ҳамин барномаҳои шумо меравад дар ҳамин шабакаҳои? Ман 2 сол шид барнома карда шудам, бародари азиз. Ман не, ту дар ҳамин саволи ман ҷавоб метиҳӣ ки ҳамин хела ки инсонам мехоҳӣ ту ё ки намехоҳӣ? Ин ҳамин саволро ҷавоб бите. Ҳама мо дар ҳамин тинҷиву оромии ҳамин давлат басай, озодӣ басай мода. Озодӣ дар киҷое, бародари азиз? Дар киҷое? Бар падари ҳамон озодӣ наалат. Я озодӣ киҷош мегӯ, я озодӣ кубана бигӯ. Кадом соҳада озодия дар Тоҷикистон? Як чанум шабгӣ? Пушти ҳамин гурӯҳҳои палидонаи шумо ку ҳазорҳо. Дар бораи озодӣ гап зан, дар бораи ягон гурӯҳ гап назан. Дар киҷои озодӣ, дар кадом соҳа? Оби гиря қати мунтазири фарзандошонам медонед инҷа шумо меранд. Ки медонад ки ҳамин шумо ҳамин ҷавононро ба худтон зиндон бишавад, ягон гуноҳ қати айби мухолифа? Бародари азиз, мо мехоҳем шумо зиндонӣ нашавед. Ки ҳамун давлати Тоҷикистон. Не, ту ҳамин савол ҷавоб медиҳӣ ки мехоҳӣ ки як нафаре биёяд раис ҷумҳур бошад ки свет дар Тоҷикистон безлимит бошад. Ҳастияни 24 соат свет бошад, то синни 18 солагӣ кӯмакпулӣ бигирӣ, духтарат бепул бошад, як маоше ки ай 5-10 ҳазор бошад ки ҳамон бигӯем ҳамон маош барои маълим, барои военный, барои духтар, барои ин ҳамино бас арзандаву басанда бошад. Ҳамин чиза ту мехоҳӣ ё не? Ин ҳамин савола ҷавоб бидеҳ. Ҳамин хеле чиз мехоҳӣ ё не? Ҳамин шумо сари қудрат биён, ҳамин корро мекунед? 100% накардам, ман омодаам ки ай пои чапам кашолам бикунед. Ҳамин шумо сари қудрат биён, ҳамин корро ай дастон меояд? Ман биём сари қудрат, дигарро намедонам. Ман биём, бовар бикунед, шумо свет пайдо мекунед, шумо ҷои кор, шумо дар Русия як раиси ҳизби агар оли гӯш кун, ман агар накардам исломиро Муҳиддин Кабириро ҳол як дақиқа местӣ ё ки не? Натонистем. Ба саволу ҷавоб битиём, дар саволу ҷавоб битиём, баъд суҳбат кун. Ман чизе ки ваъда метиём накардам 4 сол. Ай пои чапам кашолам кунед дар пеши сомонӣ, кае ҷунум бироя. Тирмам набарӣ. Тирмаро ман мисол зайнид накунам. Ман агар ваъдату метиём ки ман барои шумо барқ меорам безлимит 24 соат дар ноҳияҳои дурдасттарин то бехи учочикта бигем ки сими ай шоти давлата, ягон шумо усталба начаспонед, шумо кӯчаҳо асфалт накунед, шумо медпункт соз накунед, шумо мактабу мадраса рост накунед, ин чизо ҳамаш ай шоти давлат мешаванд. Ман кафолат метиҳам дар ин чиз ки ман раисҷумҳур шавам, шумо то синни 18 сола бигем 500 сомонӣ кӯдакотон мегиранд, бигем ки инаи пулое ки имрӯз доранд ай мардум талаб мекунанд, ин чизо каллан ай байн мераванд. Имрӯз мардум бигем дар Русия таҳқир мешавад, ин чизо дигар такрор намешаванд. Ман ҷавоб метиҳам, биёед шумо интихоб бикунед. Агар накардам, ман омодаам ки ман гуфтам ки ай пом кашолам бикунед, кае ҷунум бироя. И хеле не ки бипарунем, и хеле вай не, ай пом кашолам кунед, на овумте, на нон, на ягон чиз, кае ки ҷонум бироям хе бимирам. Ман омодаам ки қурбонӣ бишам агар накардам барои ҳамин миллатам. Э бача, як одаме ки шими костюм надошт, як одаме таи музей лоихелӣ омад, миллиардҳо дар шод чай, миллиардҳо ай гиҷо ино дизд дидам. Бародари азиз, ман дизд нестам. Ман ягон пуштам дари хона ягон одам рафтагӣ нестам ки ман як кавш ордум та ё ки як чанд сомон сумум те. Мо шукри худо ба худмон надорем, мо ягон гарениам нестем, не ки барои худмона мо хубем. Ба ҳамин хотир бародари азиз, ин кора биёя мекуне, мекунам. Ман дигарро ҷавоб наметиҳам. Ҷавоб гирифтӣ? Ҷавоб нагирифтӣ? Мегӯм ки ай дастон ҳеҷ намеояд. Одамое ки дар пушти намои экран мегӯянд мо ака қатитем, мо қатитем ку, ҳамаи намуо шумора ягонтаи ҳамин содиқона нест. Бародар Алмаз, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту. Бародар, ва алайкум ассалом. Кӯин савол гуфт, саволош ҷавоб додам, саволаш канда саволам ҷавоб надод. Ки қатиту ба гап медроя. Мо метунем, наметунем, то азизморо агар шунатием ку мо бас наменем. Този бародар, този бародар да ғарибиё ки да ватан. Шумо ҳамо одамое ҳастед ки Иззат Амон вақте ки хизмат мекард дар Россия, ҳаматон бурден тирмаш кардем. Овозо омадесам бародар Алмаз, барои дар раҳам гуфтем мо қадитем, ура киштем. Бале бародар, шумо инам хеле одаме, шумо ҳама ҳамин Иззат Амона мухолифо тирма кардан ё ки режими Раҳмонов. Воқеан ҳам дидан ки режими Раҳмонов шак кард. Ба худо қасамай, давре ки Иззат Амон бигем пропагандаҳои худша мебурд, кӯмак кард мардума дар вақти ҷонбироии мардум дар коронавирус, мардум 100% уна интихоб мекард. Ту бовар кун, Зайд Саидчам ҳамин хел буд. Дар Тоҷикистон худша нишон дод, хост ки дар Тоҷикистон як Тоҷикистони нав бисоза. Бародари азиз, оли гӯш кун, дар Тоҷикистон мехост як Тоҷикистони нав бисоза. Дидан ки мардум ба ино эътимод доранд, чӣ кор карданд? Бурдан Зайд Саида маҳкам карданд. Умарали Қувватов ҳам биромад дар берун, мардума ҷавоноа ҷамъ кард, хост ки ягон кор бикунад. Айбайн бурданаш. Режими Раҳмонов Умарали Қувватова киштагиай, ягон нафари дигар не. Бовар мекунед? Бародар Алмаз, Оли дақиқа бародар, 7+70 нигаҳ кар. Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ҳам дар Тоҷикистон бигем ки овоз ба даст овард, бурд кард. Бояд ки бигем ки сари қудрат меомад. Чӣ корш карданд? Бигем ки руфтаншон, экстремистшон бировардан, террористшон бировардан. Як нафаре ки 20 сол, 30 сол бигем дар барат места, ино бигем ки дар даври шӯравӣ мубориза мебурданд зидди коммунисто, имрӯз зидди демократҳо хестанд. Мисол, чанд сол дар бартай хуб будана, яке як рӯз экстремист шиданд. Ин як одаме ки ман аз сиёсат хеле дур ҳастам, айбар местам, нигаҳ мекунам, воқеан як нофаҳмӣ Раҳмонов ман мефаҳмам ки як нафар қати ту 20 сол местӣ, ту як солда бифаҳмаш, 2 солда бифаҳмаш ки ҳамин бигем ки хоинай, ватанфурӯшай, ватандӯстай, ягон чиз бигӯ. 20 сол места, вақте ки овоз мегира, бигем сари қудрат омаданиай, меброя экстремист ё террорист мегӣ. Ё ки любой нафаре ки дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамин бигем бинандаи зиёд дора, гапи зур мега, мехоҳад ки ягон кор барои ҳамин ҳукумат бикуна ку, барои ҳамин давлат бикуна ки ҳамин мардум озод бишаванд, бовар бикун, Раҳмонов ҳамон инсонро нобуд мекунад. Ай байн дасти ин дасти ҳукумат гарани дарозай. Мо як ман зиндон надорам, ё ки мо мухолифо зиндон надорем ки ягон нафара бурдаву зиндон карда бошем. Мо мехоҳем ки мардум аз зиндон озод шавад, бародари азиз. Ин кори Раҳмонов ай ки мардумро мебарад зиндон мекунад. Ту наёиҷа нав ки мухолифо мардума бурдан зиндон кардан. Як нафара ба сафедӣ биқапан, баран зиндонш кунанд, якалаи мухолифо ай. Як кас таҷовуз бикуна ба номуси як кас, як кас дуздӣ бикуна, як кас ягон кори хеле ношоиста бикуна, ман тарафдорам ки Раҳмонов хеле инсонҳоро зиндон бикунад. Ё ки ба мисли Сайҷафар Усмонзода, як одаме ки тарафдорӣ бигем Раҳмонов ай режимш мекард, як каме каме мухолифат мекарда, бигем ки дар музикаи ҳамуно рақс мекард. Гирифтан гуфтан ки ба табаддулот ӯ мардак ай мирданаш дар як ёш ай табаддулот не. Бовар ки чат GPT ку мега ки дар Тоҷикистон ба як қариби инқилоб намешавад ягон чӣ. Чӣ шумо инқилобро пайдо карде, чӣ шумо инсонҳоро ба табаддулот гунаҳгор карда бурда, чанд нафарҳои донишмандоро бурда зиндон карде. Хоб, гапа зиёд намекунам. Бародар Алмаз, ҳастаган бародар. Шумо худтон худтонро нигаҳ карда наметавонед соҳибӣ кард. Бародар, салом алейкум. Я минут, я минут бес, ҳози ҳами ту дар ғарибӣ ё дар ватан? Бародар, аз як дақиқа. Мо дар ки ҷо як ба як нестем, ба худ ба худ мо туғрӣ нагирифтем. Ҳамин савола ҷавоб деку. Бародари азиз, ватандор. Раиси ҳизби Наҳзати Ислом шумо натонед. Вай наҳзат дига чия, э бародари азиз? Ман наҳзатӣ набошам ки кабирия ягон чӣ бугум. Шумо аз кӯшиш ба канор карда наметонед. Шумо чӣ гуна бародари азиз, ман наҳзатӣ нестам. Ман агар наҳзатӣ мебудам, кабирия ягон чӣ ё ки тарафдориш мекардам, ё ки танқидиш мекардам. Ман наҳзатӣ набошам, барои чӣ ман бугум? Инам ту як одаме ки аки ба гуфти худат ба ақлӣ. Ай ман ҳақ дорам ки кабирия бугум ки ту бира ё ки бест. Шумо оно ба худшон ҳизб доранд, шӯро доранд, тасмимгир доранд. Ман наметавонам дар кори дохилии як нафар, як ҳизб бигем ки дахолат бикунам. Барои ки як чанд бор якду саволҳо кардам, бигем ки ту байналмилалӣ ё ки они ту ҷое ки саволҳоро мекунӣ. Худ дар ҳаматон дар як коса барои ҳамон намеяд. Шумо барои ҳамун фақат ҳами бимонед ки ҳами ҷавонора мақсад зараратона нарасонед ҳами ҷавоно. Биё як залали ман нада барои ҳами ҷавоно бугӯ. Биё ку чӣ залал овардам барои бача? Агар ман залал оварда бошам, валлоҳи қасамай бас мекунам, акам мебурам мерам ҳозир. Инами ҳозир, инами ҳозир, инами ба баъда не. Ҳозир инами сразу. Шумо як минуси мана ки ман залал овардам барои шумо. Аз пушти гурӯҳи бисёр садҳо ҷавоно, садҳо бародарои ман. Бача, ман 24 нестам. Қати оно гап зан бирае наҳзати хеле 24 хеле тир садқаи ҳамун наҳзати 24 бише. Ба худо қасам, хайрият ки ҳамин гурӯҳҳо ҳастанд. Агар ино набошанд, шумо чӣ мегуфтед? Бовар бикунеда, мирдаи ин ҳамин мухолифое ки ҳастай ку мирдаш ай шумо вора тарафдорои Раҳмону ку биҳам барои мана мирдаҳошу хокҳои қаврош най ку савзаҳош ё ки хори қавршон ай шумо беҳай барои мана. Иҷа на мана конфликт надозе байни бародарои Наҳзат ё ки 24. Ман ягон мушкилӣ ба онҳо надорам. Шумо меояд ки иҷа бояд ман ягон чӣ бугум ё ки Ашуруфа ё Кабирия ё Муҳаммад Иқбола ё дигаша. Ман агар ба касе гап дорам, ман мардакам, зангиш мезанам, гапҳо ма гуфтагиам любойша. Ман хеле кӯрнамак нестам. Хоб, иҷа омадӣ охи, бирая як ҷо дам бигӣ, дар ягон савол на ҷавоб додӣ, на бигем ки ягон кор кардӣ. Гап доштам ку, буфармо. Салом алейкум. Хоб, гап доштам нест. Хоб, 7 плюс 70 бародари азиз, як бори дига. Бародар Алмаз, ассалому алейкум. И бародар ватандӯст буд, чӣ буд и бародар Алмаз? О, ватандор буд. Ватандор. Чӣ мақсад дорем? Мо мақсаде дорем ки вақте ай ватан сини расӣ омадӣ, сини расӣ омаӣ, бояд ку да участкови бидуна ки ту рафтай. Семият дар назорати давлат бошад то омаданта. Ҳози расӣ биё, аиси бираку хунат хелдагӣ ай. Хунат хелдагӣ ай даи давлатдори Эмомалӣ. Э бар падар наълат Эмомалӣ, Парвардигор и ақлитра, и саводитра ку бехара натя Парвардигор. Бале бародар. Амуро надрои бародар Алмази қар чиш мекам. Хайн аст. Ин ҳамин ҳамин биё ку. Биё ку ватандор. Қатъиян ин бародар гап зад, ман гапҳоам тамом шуд. Ягон савола ҷавоб на ягон чиз. Ватандор. Ватандор. Ватандор хоб ба фикрам. Камераша гирун кунам, валлоҳ қасам камерама гирун менам. Э, ино бародари азиз на камерат гирун менан, ино тарафдори аяк ҳакамат менан, метарсанд ки ино медонанд ки билохира Раҳмонов чапа мешава, баъд мисол ман чӣ ҷавоб метем дар назди ин мардум? Ба ҳамин хотир ино бигем ки хеле ба ақланд. Бародарои азиз, моро таи 500 нафар тамошо дора. Хоҳиш мекунем ки дар барнома фаъол бошед, дастгирӣ бикунед моро. Рақамҳои телефон ҳаст, бигем ки ба мо бипайванде, WhatsApp, бигем ки сари як масъала биёем, як коре карда битонем. Инҷа чоплусҳо медроянд, суҳбат мекунанд, мо мутаассифона имрӯз ватандӯстҳомона намебинем. Одамое ки ба чеҳра Бародар Алмаз, қасам ба Аллоҳ ку, аввалаш Парвардигор будуши Раҳмоновай ку, ранги Башар Асадай. Иншоаллоҳ Раҳмон. Ҳамата мегӯянд, ҳама бар падарат ба рӯзи қиёмата наълате. Бародар Алмаз, зинда ва сарбуланд бошӣ. Ташаккур, Худо нигаҳбон бародари азиз. Барои ки дара ҳам сивяз меқапа намеқапа хела. Бале бародари азиз, Худо нигаҳбон. Бародари Бал азиз, дар дигар амони мекунем, Худо бошӣ. Модераторо, касое ки дар чат нигаҳ доред, хоҳиш мекунем ки бетараф набоше, бигем ки чата назорат бикунед, чанд дашномҳо ё ки ҳамин хеле чизҳо ҳаст. Мутаассифона ин мардам бигем ки хоҳиш мекунем ки дашном таҳқир нанависе. Бародарои азиз, мо барномаи мо каме дигар давом мекунад. Агар касоне ки мехоҳед ки биёед суҳбат бикунед, иншаалло ки мо чанд дақиқаи дигар бо шумо ҳастем. Баъд ин мо иншаалло ки худоҳофизӣ мекунем. Нигаҳ бикунед ки бародарои азиз, мора 500 нафар тамошо дора. Бовар бикунед, мо нагуфтем ҳамин рӯз ки як нафара ки лайк бимон, бовар бикунед ки обуна бишен дар мо. Мо танҳо мехоҳем ки шумо бародарои азиз бо мо бипайванде, рақами телефонӣ бипайванде, сари як масъала биёем, як кор бикунем. Ғайри ин сурат инҷа ман мешинам 2 соати 3 соати ҳар ҳафта барнома мекунам, не ки мо сари як масъала намеоем. 10 сол ҳамита мерава, баъд як нафар мебурам меяд ки 10 сол ши шумо чӣ кор карда судед? Бародарои азиз, мо вақте ки мардум дастгирӣ накунад, ман ягон хоҷаи хориҷӣ надорам ки барам ба Раҳмонов бигем ки мана финансировать бикунам ва барам Раҳмонова чапа бикунам. Хоҷаи ман ин ҳамин мардум аст. Мардум агар дастгирӣ мекунад, мерем пеш. Мардум агар дастгирӣ намекунад, баъд дигар бигем ки худоҳофизӣ мекунему бигем ки мерем ай паси зиндагимон. Хоб бародарои азиз, нигаҳ бикунед ки мо 500 нафар аст, мо 100 дона лайк надорем. Ман нав як нафара гуфтам ки хоҳиш мекунем навишта бикунед ки мо чанд дона лайк дорем. 500 нафар бинанда, 100 дона лайк вақте намегирӣ, бовар бикунед дигар значит лайк мемонад ҳамон нафаре ки бигем ҳамин барнома дар ӯ писанда, маҳқил шавад ки мехоҳад ки мисол свет боша, мехоҳад ки мисол зиндонӣ набоша, мисол муҳоҷиро азоб накашанд, гудакпалӣ дошта бошанд. Ҳамон нафарҳо значит бигем ки розиам ба ҳамин барнома. Ман ҳамин хеле мефаҳмам. Агар бигем ки нафарҳое ки 400 500 кас бигем тамошо дора, 90 дона лайк будааст. Ай 500 кас 90 та бигем ман тарафдор. Бародарои азиз, садқаи ҳамун 90 кас ном бошам. Бовар бикунеда, мана Худованд насрат бития, Худованд мардум мана хуб дарк бикуна ки мо сар як масъала тезтар биёем, як коре бикунем ки ҳамамон як зиндагӣ дуруст дошта бошем, дар пеши зану фарзанд, дар пеши падару модар, дар пеши ёру дӯстҳо, бигем ҳаму тӯё, ҳаму худоиё, ҳаму бигем хайру садақода чӣ хеле ки пеш буд, бигем ки ҳаму чиза мо барқарор бикунем, чӣ хеле ки ҳаму ҳашар, чӣ хеле ҳаму каҳдравӣ, чӣ хеле ҳаму подавонӣ, чӣ хеле ҳама ҳамин чизоро ман мехоҳам ки бигем боз ҳам як бори дигар бигем зиндашон бигардонем. Ҳамин чиза ман мехоҳам ки меҳр бошад дар байни мардум. Хеле тоҷик, узбак, қирғиз, қазоқ хелаки гап набошад. Мо дар Тоҷикистон зиндагӣ дорем, мо ҳамамон мусалмонем, бародарем, халос, ягон чизи дигар не. Бояд мо ҷидо накунем. Моро ҷидо кардан ки ба ҳамин рӯз омадем. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем бародарои азиз, моро дастгирӣ бикунед. Дастгирии шумо чия? Занг бизане, бинависе, иншаалло сари як масъала биёем. Дар барнома абсолютно иштирок накар, ягон чӣ нагӯ. Муҳим нест инҷа чеҳраи шумо, садои шумо бародарои азиз муҳим нест. Амал, коркарди шумо муҳим аст ки мо сари як масъала биёем. Шумо безапас набошед, шуморо қапида натонам. Хоб инҷа чанд нафари дига аст, иншаалло ки қабул мекунем. Бигем ки морам каме дигар мондагӣ, худоҳофизӣ мекунем. Мо бовар ки одами хуб. Одами хуб бифармо. Салом алейкум. Хоб, одами хуб нест. Хомӯшии мардум. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом бародари азиз. Бародар, сози хубе? Бале, алҳамдулиллоҳ хубем, бифармоед. Мавзӯъ дар бораи чӣ имрӯз аст дар ин барнома? Мавзӯъ дар бораи пиряхҳо ва дар бораи муҳоҷиро дар Русия. Бозам бигем, ки баъди сафари Рустами Эмомалиам, бигем, бозам бо ҳамун латокубизация давом дора. Дар борае ки дар Душанбе нигоҳ бикӣ, ки бародари азиз, чӣ гап аст. Ино ин мардум доранд, бигем, то ҳол, бигем, ки Рустама мехоҳад, ки биёку ина бин. Иҷа Бангладеш нест, бародари азиз, иҷа Душанбе ай. Душанбе Плаза маълум ай. Ино натонистанд, ки я бигем, як партовгоҳи дуруст бикунанд. Иҷа шаҳр е, бача, иҷа хориҷиё меоянд, мора ай шаҳрдоримон мебинанд, меоянд, моро ранги Бангладеш доранд маърифӣ мекунанд. Ин чизе несте, ки дар 30 чанд сол ино натонистанд чорта ящики мусорпартоӣ ё ки як партовгоҳ дуруст бикунанд. Дар ҳамин мавзӯъ буд. Агар ягон чи бихоҳӣ, бигӯ. Бале, хеле хуб, фаҳмо. Садо ҳаст дар ин барнома? Бале. Рафтеста, ягон чи хеле ҷой часпида неста овоз. Хеле хуб, як камтар вақте ки мо ҳамин камтар баромад кунем барномаи шумо дакай, ки акай бародари чен. Бале, бародари азиз, вақтам кӯтоҳай, барое ки бародари азиз, нигаҳ бикунед, ки моро 500 нафар тамошо дорад. Бигем, ки дастгирӣ аз тарафи мардум нест. Ман ҳамин 2 соат вақт дорам, бародари азиз, ки метавонам ба мардум суҳбат бикунам. Чанд дақиқаи дига вақт дорам. Хоҳиш мекунем, кӯтоҳтар бигӣ. Агар ман бибинам, ки ҳамин мардум дастгирӣ мекунанд воқеанам, бигем, ки бародари азиз, нахоҳай 500 нафар ту 90 дона лайк бигирӣ. Ман ба худо мутаассифона ҳайронам. Бародари азиз, нахоҳ дар шумо писанд набошад ҳамин барномаҳои мо, нахоҳ шумо нахоҳе, ки озод бошед, нахоҳ шумо нахоҳе, ки дар Тоҷикистон ҷои кор бошад, нахоҳ шумо нахоҳе, ки дар Тоҷикистон свет бошад, нахоҳ шумо нахоҳе, ки дар Русия лоақалам боше, зулмтон накунанд, ҳамин зулмо ай байн бираванд. Ҳамин чиза шумо воқеан намехоҳед. Нахоҳ шумо ҳамин чизоро нахоҳед. Бовар кунед, 500 нафар 90 одам тура вақте дастгирӣ мекунад, дига бигем, ки ҷои гапаш нест. Фаҳмиду, шуморо фаҳмиду. Ин ҳамин роҳи сиёсат ҳаме, касе дастгирӣ мекунад, касе намекунад, ҳамин тараф. Нигаҳ кардам, ман намехоҳам, ки то мусфед шидан ман мубориза бибарам. Ман ин чиза намехоҳам. Ҳамроҳи ман дар Прадо гашта шуданд, дар Лексус, намедонам чандта точкаҳои бизнес доранд. Ман ҳечи надорам. Барои чӣ? Барои ки ман дар ин ҳамин раҳ биромадам, ҳамаи кор ман мондагиам. Ба худо, ман метавонам, ки ҳозир бигем, ки ака хондам, ба специалистам рафтам, ҳуҷҷат кардам, метавонам, ки 25 то 30 еврора соатш бирам кор бикунам, мисол, бародарои азиз. Бародар Абдухалил, бес шумо як дақиқа. Ман гапи шуморо фаҳмидум. Ҳамин гапа такрор дар ҳар як барномаотон мегем. Бес, сиёсат ҳамин аст. Ҳамин роҳто биромадӣ, хоҳ ки давом те маъқул нест, бирай пай зиндагит ша. О, дидест, ки меги худат гуфтеси, ба даҳани худат, ба ҳамин озории худ гуфтеси, ки ягон кас дастгирӣ намекунад. Сиёсат ҳаме, бародар, халқа бедор мекунӣ. Ҳар рӯз ҳаме як кас, як касе бедор кардан мегирӣ. Шумо хомӯш беси, ман хомӯш, дигар хомӯш бес, ба кӣ мерои дар ро? Я акай Муҳаммад Иқбол, я барнома ислоҳ. Ҳамин сиёсат, ай ҳамин як кас, ду кас сар. Фаҳмидам, ки ҳамаи ҳами, бигем, ки ҳами чиз, ҳами, бигем, мухолифат, бигем, я дар калаи ҳамин бародар Муҳаммад Иқбол мемонада дар охир. Не, не, ман фаҳмиду шуморо. Ҳар кас зиндагӣ дорад, бале. Хеле ай суханҳои бародар Муҳаммад Иқбол танҳо ҳамун мемонад боқӣ. Дигар зиёд инсонҳо омадан бирафтан, бародари азиз, ягон ҷои хафагиш нест. Вақте ту бибинӣ, ки дастгирӣ набоша, ту чихта ғам метӣ, бирай хафои зиндагӣ чаю хуб неста. Э, бародари азиз, нахоҳ шумо нахоҳе, ки шумо озод бошед. Озодӣ ҳам нафар шиштагӣ. Бародар Абдухалил, озодӣ, озодӣ, озодӣ миллата, озодӣ худша, озодӣ ҳар одаме, ки оилаву семьяо ки дора, зиндагӣ мекунад дар дуруи ватан, дар дуруи Тоҷикистон. Ҳар инсон мехоҳад, ҳар инсон. Одамое ки ай ватан биромадагӣ, дар дигар ҷо зиндагӣ мекунад, дигар давлатҳо, дар хориҷа, ай ватан берун, бисёре ваё озодиро намехоҳанд. Просто ваё мехоҳанд, ки ҳамин зиндагии худшона пушти худшона, фаҳмидӣ? Иҷа озодиро муҳоҷиро мехоҳанд, одамое ки дар ҳамун озодие, ки муҳоҷирое ки азобдидае, ки дар территорияи Россия кор карда зиндагӣ доранд, зиндагишонро бурдесанд. Озодиро ин ё мехоҳанд. Озодиро ӯ одамое мехоҳанд, ки мушкилӣ надорад. Мисол, зиндагиш соза рафтестай. Барои аввал ҳам 500-600 одаме, ки баромадагианд, мумкин е ки ҳамин о ҷабрдидаву, мисол, зиндагишон чо озодӣ мехоҳанд. Хайр, сиёсат ҳамин, ман спорить намекунам. Касе ки мехоҳад, добро пожаловать, бирои, мисол, сухани худтона гап занед, я мисол сиёсати я пешравӣ чира дастгирӣ кунем. Бале, шумо як ҷиҳат рост мегӯем, ки мо то кай ҳамихе, мисол, рафта мекунем, ҳеч ки дастгирӣ накунам. А як ҷиҳат, мисол, реаксия сахта. Бале, мефаҳмам, шуморо мефаҳмам, ки шумо, мисол, зиндагӣ доред, дар як рӯзои вазмина ҳастай. Ҳама шумо мефаҳмем, бародар. Мо, мисол, гудак, ягон ҷавони чӣ нестем, ки нафаҳмем, медонем. Мавзӯъ дар он аст, ки чаро дар муҳоҷиро дар Россия азоб мекашанд, дар Тоҷикистон, дар дури Душанбе, дар дури пойтахт, дар мусоре ки ҳаст ҳар як кӯчаода. Вай бо ма чӣ гуфтанем дар ин ҷо, ки азоби муҳоҷиро давом додан мегирад, ягон вақт намешавад, давом додан мегирад. Дар Тоҷикистон худтон прекрасно медонед, ки дар сари тоҷико, дар ҳамин сари миллати мо ҳазор проблема, ҳазор. Мо як Душанберо бояд ватан нагем. Шумо дар рӯ овардастем, ки пойтахти мо Камера табикиш қабул. Хоб, як нафар дига ҳам қабул мекунем, баъд Ассалому алайкум. Охири барнома хоҳиш мекунем, ки бародарои азиз кӯтоҳ суҳбат бикунед, иншалло, ки худоҳофизӣ мекунем. Гӯш ки, овози мо омадеста? Мо 100 дона лайк не, бародарои азиз, ман гуфтам, ки барномаҳои ман 100 дона лайк бигира, шумо бига, ки 6 соат бишин. Ман агар нашиштам, шумо бига, ки Алмаз, ту номардӣ. 6 соат янҷа бига, ки ту эфир бикун, ман мекунам. Бародарои азиз, 200 дона Мара гӯш ку, овози мо омадеста? Як дақиқа, бародари азиз. Агар ман 200 дона лайк бигирам, мана шумо бига, ки 6 соат бишин, ман барнома мекунам. Лекин мутаассифона мо 90 дона лайк гирифтем. Чихе ман дальше давом битиям? Ин бародари азиз, ҳамо хоҳиш мекунам, ҳамо камерата бикаш, бифармоед. Сухан ба кӣ додагем? Ба одаме, ки нав омадагӣ, даромадагӣ дар ин барнома? Бале. Салом алайкум. Ваалайкум салом, гап зан, бародар. Бародар, ами савол, ами агар гӯш кардеста боша, наҳзатӣ ё истисно, ами ҳамаи мухолифо, шумо чӣ хел мухолиф карданien, мақсад инқилоб карданien? Ман фаҳмиданем, ки мақсад амира фаҳмидан мехоҳам. Ами барнома чӣ хелай, чӣ хел бояд шава? Мақсад Европа мегӯем, мардуми Тоҷикистон бедор мешаванд ва шумо мерин. Чӣ хели, амира ман нафаҳмидам вообще. Бародари мубориз. Амира мефаҳмод. Мисол, ами ҷанг рафтеста, Израила зад, ака айдури зад, барои ки нест кардестани яша. Тоҷикистона шумо чӣ хел нест кардани? Мисол, мо вақтиҷа ҷанг кардем да, ами баъди ами Ҳоҷиалим биромад, ҷанг кардем, шапидем, шапидем, чанд задем, задем. А шумо чӣ хел кардани? Моро интересно да, мо муборизи. Ман дигар инсонҳоро намегӯм, ман барои худам ҷавоб мегӯм. Ман мехоҳам, ки мардам ба тарзи таври интихоботӣ қабул бикунанд, бигем, ки як раисҷумҳур иваз бишавад, зиндагии мардум, бигем, тағйир бихӯрад. Ман ин чиза мехоҳам. Ман намегӯм, ки биёед, тир камон бигирем, биё бирем, парон парон бикунем, мардум бихеза, як инқилоби мардумӣ бишавад. Ман ин чиза мехоҳам, тамом, ягон чизи дигар не. Агар касе ки, бигем, мехоҳад бира парон парон кунад, марҳамат. Ман ягон нафара зиддаш нестам, ки ягон кор накунад. Бирем, бикуне, любой кор иҷозата, бире, бикуне. Ман намекунам. Ман намехоҳам, ки як бародар ма бирам бикушам, агар чоплусам бошад. Хоб, вай бирафт. Хоб, бародаре ки Бародар Абдухалиқ, та амира саволша ҷавобша надодӣ то охирша. То ҳамин саволи амир. Мардумӣ мехоҳам. Ман фаҳмидум шумо да. Вай одам пурсидестай, ки шумо чӣ кали инқилоб мехоҳем дар бораи, мисол, вай одам як сухане гуфтестай, ки шумо ба ҳамин ҷангу ҷанҷолу ба хунрезӣ ватана, мисоли, озод кардани, ба ҳамин хунрезӣ инқилоб мекунем. Хеле ки ай дастамон омад, ҳамун корро мекунем. Ин ҳами ҷавоб саволи ту мешавад. Ҳамун хеле ки ай дастамон омад барои озодии миллат, ҳамун корро мекунем. Тамом, ягон дигар. Мардум бояд нодуруст нафаҳмад мо. Ман фаҳмидум, ман ҳамонро гуфтестам, ки хеле ки мардум, халқи мо номус хез, дар ҳамин роҳ хез, ки дар роҳи сиёсат инқилоб кардан, миллат озод кардан. Чхеле ки дастш мебиёяд, ҳамун хел халқа бояд озод карда шавад, тамом. Ба сиёсат, ба гуфтан, ба дипломатически, ба мисол хунрезӣ ман наметавонам. Чхеле ки одамое ки мефаҳманд, ҳамин роҳ кор кардагианд, ба ҳамин роҳ бояд кор карда шавад. Мо ҳарчи бояд дар пеши худмон чӣ накунем. Бале, чӣ гуфтанем, акае ки Абдухалил? Шумо гуфтем, ки дар Душанбе қадар чи мусору пусору ҳама чи партофтагия. Бале, хай, пойтахта Душанбе, чи бояд ки Душанбе лицои ҳамун чӣ мешавад, Тоҷикистон да. Мисол, чӣ бигум, як пойтахт ки ҳамун меҳмоное ки ҳар ҷо ҳамунҷо мешинанд. Камбудӣ дар пойтахт, дар Душанбе нест, камбудӣ дар ҳама ҷои рӯи Тоҷикистон, мефаҳмед. Мо бояд як обсуждать дар як пойтахт, дар як Душанбе накунем. Мо бояд камбудиро дар ҳама ҷои Тоҷикистон, дар ҷое ки ба дар ҳама ҷо оила наздикай, ман ҳамун ҷоҳоро гуфта шудам, ки ино ман камбуди ҳамин оиларо мегӯм. Ман барои чӣ як нафари дигарро бигӯм? Барое ки зиёд дар Тоҷикистон нафарҳои калидӣ а як оилаанд. Ман наметавонам дигар нафарро бигӯм, барое ки ӯ нафар Раҳмонов пулша гирифтагиай, бигем ки вазифаш додагиай, ӯ мардак маҷбурае ки ин корро бикунад. Вақте як ҳукумате ки тура бепул вазифат метиҳад, ту меёй, содиқона хизмат мекунӣ барои давлату миллатат. Вақте тура пулта мегиранд, любой кас, агар манам биём сари қудрат, а як нафар пул бигирам, ӯ одам мана шапидагӣ неста, вай мана 100 000 доллар битя, вазифаро бигира, вай маҷбуре ки бигем ки ба ӯ 2000 сомонӣ ё 3000 сомонӣ бигем маош зиндагиша пеш бурда наметавонад. 100 000 меёра, тура метия ки вазифаро бигира. Вай агар 100 000 нагира, уҷо бигем ки ӯ кор намекунад. Я одам медонад, баъд мерава, вазифаша мегирад. И бизнесе и бизнеса, и бизнесе ки ҳамун торгове ки дар байни худшон Раҳмонов оилавӣ байни худшон гузарондестанд, ки як ҷои коре ки мехарӣ ба пулу пули қимат, и байни худшон ҳамин чишон бизнес кардаги. Мо мефаҳмем, ки дар дури Тоҷикистон ҳар ҷое ки ту ҷое ки кор мегирӣ, мехарӣ, мисол, пули калон через через коро ҳаста, коро мешавад. То вақте ки ҳамин времени ҳамин Раҳмонов ҳаст дар сари қудрат. Мо чӣ гуфтанем? Мо бояд чӣ кор кунем, ки дар ҳамин роҳ дуруст то рӯз, мисол, бештар, мисол, тоза, бештар шор шавем, як касе бедор кунем, бихезем? Намедонам, барои чӣ халқ ховай, намедонам ма барои чӣ ҳамин халқи мо ҳамин тарсонча ки ҳастанд, ки ҳамин фишинӣ кардагиам. Ба Худо қасам ку, дар ақли инсон туғрӣ намехоҳад, насколько тарсончаканд, ки номусшон даже ку ҳамонро ғам наметиҳад, ки мо оя миллати тоҷик, мо ҳамин зулму золима ҳар рӯз дидесем, ҳам дар Россия, ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар дигар ҷош. Фаҳмидем, мо то кай метарсем, бародаро, хоҳар, то кай охи тарсидам? Ай Худованд битарс. Ай чӣ метарси охи? Чӣ дар ҳамин роҳ биромадӣ, натарс. Чӣ метарси? Чизе ки дар ҳамун насибмон боша, ҳамонро мебинем. Ватан ватани ҳамаи моя, ҷомеаи ҳамаи моя. Мо бояд фикр кунем, ки озодӣ дошта бошем, зиндагӣ хуб дошта бошем, якдигарфаҳмӣ кунем, обрӯи халқи миллати ояндаи худмон бояд бардорад байни худмон. На он ки тарсем, на он ки, мисол, як диктатора, мисол, читем да тоқат карда то 50, 60 сол, 70 сол рафтан мегирад. Просто мо обязан ҳар як кадоми худмон ку дар пеши худмон монда надонистест, обязани худмон, фаҳмидӣ? Ҳамин рӯз то рӯз хомӯшию тарсиву ақибшинӣ халқи худмон рафтаиста рӯз то рӯз. Ман намедонам, барои чӣ чанд қад дига ҳамира тоқат мекунанд, чанд қад дига ҳамихи хаб мекунанд, даҳоношонро мепӯшанд, куношонро маҳкам мекунанд, то кай ҳамихи ақибшинӣ мекунанд, ман намефаҳмам. То кай, то кай метарсем? Ватан ватани мухолифон нестай, ватан ватани мухолифое ки пушти экран, болои экран нест. Ватан ватани 10 миллион тоҷикае, фаҳмидӣ? 11 миллион тоҷикае, фарқ нест чанд қай боша набоша. Ҳар якта шумо обязан, ҳар якта шумо қонун, ҳар якта шумо дар ояндатон ответствен, дар пеши навераву авера, дар пеши чи дигачон, фаҳмидӣ? Ба кадом рӯтон шумо имрӯзу пага зиндагӣ тоҷик гуфта худтон гап зада мегирем? Ба кадом рӯз шумо чӣ хели таърих мемонем дар дунё, чӣ хели обрӯ қати дар дунё зиндагӣ мекунем, ман намефаҳмам, фаҳмидӣ? Ман ҳамёро фикр мекунам, дар ақли одам туғрӣ намеғалта. Либо шумо ту ман намедонам, шумо худтон хай мусулмон мегирем, ки дар мусулмониам туғрӣ намеғалта. Тарс, ақибшинӣ, тарсончак, бизитон ай ҳамаро бисёра, мефаҳмӣ? Не ки ягон кори хубитон дар ҳамин роҳи инқилобӣ, дар ҳамин роҳи мухолифӣ нест. Ҳама одамое ки метарсанд, ақибшинӣ мекунанд, фаҳмидӣ? Насколько трусливый шидагиан, ки даже номи одамо бигӣ, мегреза, мерава, фаҳмидӣ? Мо ман ҳайрон мешавам. Ташаккури зиёд. Ман як бор дига пешниҳод мекунам барои мардум, нигаҳ бикунеда, бародарои азиз. Мара наброр, ҳамҷа мон беста пока. Майли, гап нест, ҳамҷа бест. Як чи пешниҳод мекунам, бародарои азиз. Мора 500 нафар тамошо дора. Мо агар оз як навора мемонам, суҳбат мекунем то охирша, мегӯем, баъд худоҳофизӣ мекунам. Агар дастгирӣ карде, бовар бикунед, шумо дар коммент бинависед чанд қае ки шумо мехоҳед, мо дар барнома месем, мардума қабул мекунем, суҳбат мекунем. Бародарои азиз, моро 500 нафар тамошо дора, 200 дона лайк агар мо бигирем, чанд қае ки шумо мехоҳед, ки ман ин барнома давом метиҳам, ягон мушкилӣ нест. Не ки агар бигем дар ҳамун нами муддати 15-20 дақиқае ки ман бигем ҳамин видеоро тамошо мекунам ва бигем таҳлил мекунам, агар бигем 200 дона шид, чанд қае ки шумо мехоҳед, ман ҳамқа барномаро идома метиҳам. Не ки ғайри ин сурат бигем, баъд дига маҷбурем ки дастгирӣ кунем. Бародаро, дар куҷое бошем, бидурем дар ин барнома, программа дастгирӣ кунем. Лайк тонамоне ки ҳамин одамам барномаашро бубара, охи чӣ хеле боша набоша, ҳатто як миллати мо, як тоҷики мо дар ҳамин барнома баромада, пушт рӯи экран барнома касе дастгирӣ кунем, касе боша набоша, ҳатто ҳам як лайк тонамоне ки мо ҳама қабул фаҳмем ки як бародари мо дар ҳамин роҳ кеста, ки ҳам бародарро дастгирӣ кардеста, программаош чӣ пеш рафтеста. Мо то кай метарсем, мехал то кай мо ҳамин, то кай мо тарсончаку ҳам пас кардем. Бале, тамошо бикунед ки чӣ корҳо, чӣ гапҳо то дар Русия мегузарад. Мутаассифона мардуми мо хомӯшанд. Шумо тамошо бикунед, хеле наворҳо садҳо ва ҳазорҳо равон мекунанд, бародаро, аз Русия, ки ин ҳамин вазъиятҳо. Ҳамин хотир ман намехоҳам ки шуморо ин бақафан баранд, зулмтон бикунанд. Шумо як хеле паспорти русӣ доред, як хеле патент доред, 10,000 шумо платит мекунед, бигем ки қонунӣ зиндагӣ мекунед, лекин мутаассифона шуморо як поиздактон мекунанд. Ина бигем ки тозаи поиздак мегӯянд, ина қаторактон мемонанд. Набин, нахоҳ шумо ҳамин зиндагиро қабул дошта бошед, бародарои азиз. 500 нафар тамошо дорад, хоҳиш мекунед ки дастгирӣ бикунед, ки мо бифаҳмем ки чанд нафарҳо доранд моро дастгирӣ мекунанд. Бародарои азиз, то охири барномаро бимон лайкта, баъди барнома ягу тамом мешавад, бигиреш дар кор нест. Вақте барнома мерава, бародарои азиз, вақте ки барнома мерава, бовар бикунед, ҳамин маҳал да ман лайк дар корай. Абдухалил бародар, бес ана ки бес шумо гуфтестен ки лайк тонамоне, баъди барнома лайкотон гирем. Ои мубориз нестай, одамо ки дар ҳамин роҳ ҳастанд. Лайк тамом, подписчик, лайк тамом, подпис, колокол, подпис, ҳамаша бик бира. Мухолиф бояд ҳамин кораша, ҳамин кор дар пушти экран бош. Чӣ метарсӣ? Лайк тамом, то ҳамун мирдан та лайк пус беста. Ҳамин пеши Худованд нарафти ки ман дар ҳамин чизам мондагӣ. Ои ки мубориз пеш намебарад. Бародар Абдухалил, ту чӣ хеле гуфтеси? Гуфтеси ки лайк тамом, баъди барнома лайк та гир. Хеле муборизӣ пеш намерава. Лайк тамом, то ҳамун аверат ҷамъията бояд ҳам лайк беста. Нигаҳ кида, бародар азиз, вақте ки лайк мемонанд, дигар бигем дар ютуб реклама мекунанд. Халос, ин сабаби ҳамун лайк ҳамин чизае ки бинандаҳо зиёд мешавад. Вақте одам дид, ӯ одаме ки бигем ки мехоҳад лайкша бимонаву бигем подписатсия бикунаву, вақте маҳқилаш мешавад, ӯ одам мекунад. Значит, ман маҳқил нестам дар ин мардум ки обуна намешаванд, лайк намегузоранд. Абдухалил бародар, гап дар маҳқулӣ нестай. Бародар, гӯш кардaka, бахшиш, гап дар маҳқулӣ нестай. Гап дар он аст ки ту соҳиби 7-8 фарзанди, ҳамин роҳа гирифтагӣ рафтести. Ягон одами ба номуси мо, халқи мо намефаҳмад ки ҳамин бародар рафтеса барномаш, мо ақаллан як лайк, як подписчик карда наметонем. Шумо мо ҳаминро дастгирӣ карда наметонем, ки мо то кай мо метарсем? Мо ҳамин лайкам монда натонӣ, тогда чи ту я просто я продажный шукуре ки метарсӣ, тамом, пушти экран ту лайка монда натонӣ. Чӣ пака мухолифи пеши чӣ мешавад? Инқилоб карда метавонӣ, мухолифи чӣ каде мо пеш рафта наметонем. Лайка бомон то навера авера, то ҳамун гуристон тамом беста, тамом. Хеле инқилоби, хеле сиёсат пеш рафта нестай. Барои ки дастгирӣ кардан, аввал пропагандаи мо бояд чӣ сар мешавад? Ай лайк мондан, ай подписчика кардан, баъд ай гап задан, фаҳмидӣ? Пропаганда ай ҳамин сар мешавад, меравад ай ҳамин. На он ки ман бурам дар инҷа мисол чӣ кунам, як каса мисол таъриф ҳариф кунам. Мо пропагандамон ай лайк, подписчик сар мешавад, баъд гап задан, новость, ай дига чи фармон, ай дига сиёсатҳо, фаҳмидӣ? Мо канала пеш бурда натонем, мо чӣ хеле дигар якҷогирӣ мефаҳмем, дигара пеш кунем, мисол дигара дастгирӣ мекунем, ба кадом сиёсат? Ба кадом сиёсат мо пушти экран якдигаришонро воҳима карда, тоҷик гиташонро бикагӣ мекунанд, дар як чи лайк монда наметавонанд, дар як ҷо номи инқилоби, номи сиёсата мегирем, як резон мераванд. Мо просто настолько ту парсончак кардагӣ. Зиёд зибад вайш накард, Худо нигаҳбон. Тамом, охири барнома, бародари азиз, мо гуфтем, бигем ки мо дар гапмон нестем вақте ки дастгирӣ. Просто шармандагӣ, шармандагӣ, айра шармандагӣ дар ин дунё намеша. Фаҳмидӣ? Бародари азиз, тоҷика зулм кардестиям, тоҷика дар иҷа, дар кунҷи дунё, дар Тоҷикистон сар кардагӣ, дар ту Африка тоҷика зулм карда мондестиям. Фаҳмидӣ? Нахо мо пасттарин халқ шуме, нахо мо ҳамиқа ҳамиқа дар пани 30-40 сол шид рафтестем, ягон кор ай дастмон наёмадестем. Фаҳмидӣ? Марг ба мори тоҷике ки мо ҳам ки тарсончаки продажный, шкури трусливый шем бре. Фаҳмидӣ? Мо ихе ихе. Тамом, бародари азиз, як ҷаҳон ташаккур, Худо нигаҳбон. Як нафар дига аст, уна қабул мекунам, баъд дига худоҳофизӣ мекунем. Хоб, Мубориз, бифармо, салому алайкум. Хоб, бародарои азиз, вақте ки номтона мегирам, хоҳиш мекунам ки суҳбат бикунед. Бародарои азиз, ман гуфтам ки мисол агар дастгирӣ бикунем, дальше мерем. Мутаассифона 2 соату чанд дақиқае шид, бигем ки вақти намози шом шидастуда дар мо як 5 дақиқаи дига мондааст ки намози шом мешавад. Иншаалло ки агар дастгирӣ мекарде, мо бигем ки суҳбат мекардем, дальше як нафара меовардем дар студио, бигем ки суҳбат мекардем, барнома як ду се соат давом мекард. Не ки мутаассифона нигаҳ мекунем ки вақте ки 500 нафар тамошод мекунад, ту 93 дона лайк мегирӣ, дига бигем ки ҳамн 2 соат кофӣ аст. Қарзи шаҳрвандимае ки ман ҳамин барномаҳоро мекунам. Бовар бикунед, ман на одамое ки бигем мубориза мебаранд, дар Ютуб кор мекунанд, медонанд, бигем ки Ютуб ягон чи наметиҳад ба ин мардума ки ту ягон кор бикунӣ. Шумо фикр накунед ки ман ягон, бигем, ягон сум мегирам ё ки ягон лайк мемонам. Барои ман ҳамин хеле ҳамрӯзи аввалаш гуфтагим ки агар Ютуб мана ягон чи метиҳа, ҳами барои бинандаҳо ягон чи метиҳа, ман ина танҳо барои нафарҳои ниёзманд метиҳам, мана як сумаш насиб накунам. Бовар бикунед, ӯ одамое ки мисол ҳамин канала сохтан, бигем, дастгирӣ доранд, мана мисол наворҳо ма соз мекунам, мисол суратҳо ма соз мекунам, мисол барномарезӣ мекунам. Мисол ин канал ба якмаш дар дасти ман нест, ман даже намедонам логину паролша. Бовар мекунед шумо ки Дурахшон ТВра ман соҳибаш нестам? Просто ман мехоҳам ки мубориза бубарам. Ҳамин як нафара хостам ки ҳамин канала барои маро бикушояд, ҳамин барнома қатӣ ман барнома мебарам. Агар ягон чи мешавад, аз барои Худо, бигем, ӯ инсон кор кардааст да, ягон чи гуфт дар кор нест дар манам. Агар ту мубориза мебарӣ, бигем, Ютуб ягон чи метия, бигем ки барои ё ки зиндониҳо равон мекунем, ё ки ягон одаме ки ниёзманд аст, мо бигем ки ба ҳамун нафар кӯмак мекунем. Договори ман ҳамина, ягон чизи дигар не. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, шумо фикр накунед ки ман аз Ютуб ягон сум мегирам. Одамое ки дар Олмон зиндагӣ мекунанд, одамое ки дар Аврупо зиндагӣ мекунанд, хуб медонанд ки одамое ки дар ҷа панҷ шашта фарзанд дошта бошанд, чӣ зиндагӣ доранд. Ман ниёз надорам, валлоҳи, ман ниёз ба ягон намуди кӯмак надорам. Барои мубориза кӯмак ҳаст, мо як бор эълон кардем, мутаассифона ба худо нашид. Бовар бикунед, як нафар 50 сум дод. Бовар бикунеда, ин просто ку таман дар кор набуд. Барои бигем ки бародар Муҳаммад Иқбол чанд бор дар барномаҳош гуфт ки як телефон ниёз дорем, як чиз ниёз дорем, ҳамун чиза гирифтан дар кор. Мутаассифона ман гуфтам, гап нест, ман ҳамин чиза гуфтам, мехоҳам ки як бор проверка бикунам дар барномам, мардума бугум ки бародарои азиз, биё як кӯмак бикунем, мана не, он нафара биё кӯмак бикунем, лоақал худмон мубориза намебарем, корое ки худмон намекунем, он марда карда суда, биё уна кӯмак бикунем. Лекин мутаассифона надидем. Мардак буреда. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, вақти намоз шида шуда дар манам маҷбурам ки худоҳофизӣ бикунам. То барномаҳои оянда шуморо ба Худо месупорам. Хоб, Худо нигаҳбон. Бозам як бори